Салом алейкум, мардуми шарифи Тоҷикистон. Так. Салом алейкум, дӯстон. Салом алейкум. Бахши зиёд. Так. Тайёр. Дӯстони азиз, ман чӣ коре аз сар кунам, тохиршон меравам. Дар байни намедонам, як ҳафта, ду ҳафта, 43 000, ман дигар ҳисоб накардам, чек ҳадисти манда. 43 000. Боз ҳамаша мемонем, якҷоя, насиб бошад, тамошо мекунем, мнение худмона гап мезанем. Ман барои як блогере, ки ӯ ҳам конкурс мезгаронад, ҳама уже рӯи экран уже ҳама фаҳмидем. Бародар Теҷе чаро хомӯш аст имрӯз, ман намедонам. Дар бисёр ҷо, именно дар ҳамаи направление ҳои мо шакал ҳаст, ҳаромхӯрӣ ҳаст. Айном оппозитсияш то блогерша. Коля тоҷик чӣ гапҳое ки буд. Даже блогерҳо мехостанд худшонро бираванд бикушанд. Но бародар Теҷе биромад, як 5 минута видеообращение кард, ба гапи намон кардам, тиншинамаш. Бародар Теҷе, шумо конкурс мезгаронед. Хушвак мешиносен Сомон Таҷмикса. Ҳамат каналҳое ки шумо дорем, ҳама одамое ки ай ту мехаранд, ё ки аз Муҳаммад ТВ, ё ки аз дигар дигаш, ҳама одамо иян мехаранд. Намешавад, ки именно зидди ҳами Сомон Таҷмикс яде 3 минута видеообращение кунем ба мардуми ғариби тоҷике, ки нахарен, ин мошенник а. 41 шаҳрванд шикоят кардагӣ аст. 41 нафар, ҳамватанони азизам. 41 нафар. Мо дина хати Муҳаммад ТВ голосовой рӯӣ кардем. Мегӯям, ман чанд ҷода гуфтагӣ ҳастам. Барои чӣ намебурем дар именно Ютуб як 3 минута видео кунем, хеле хуб мешавад. Бародар Теҷе, ман ту боварӣ дорам, ки хаб намекунӣ, мебурем, мнение худта гап мезанем. Марамат, бародар Теҷе, як ду се видео мемонам, як хушвак гӯш ки, як фикр кун. Барои гапҳои хуб мезанӣ, гапҳое ки мезанӣ ҳамада. Так, так, фаҳмо, угрожать кайса. Марамат, бародар Теҷе. Мекунӣ, на самом деле кайф мекунӣ, ки на самом деле хеле зиндагӣ гуфти. 4 рӯз эфир кард, 24 соата. Ами эфирш ҳои дод, 24 соат, ами як минута видеош то 150 рубл. Ин одам дар Тоҷикистон нест. Мардуми ғариби тоҷик ниё кунед, дар як тай кӯ, дар як хона ҳамин мошинро мондагӣ съёмка кардаги. Ман намедонам дар Ӯзбекистон ё ки дар Қазоқистон, ба гуфтаи очаш дар Қазоқистон ё ки дар территорияи Россияи Федератсия. Дар ягон ҷо, именно агар дар Россия боша, дар ягон ҷо регистрация кардаги нест, даже сим-карта харидаги нест, ягон карта ба номаш нест. Ба фикри ман дар территорияи Россияи Федератсия нест, ин розыск барадар теҷия. Мошине ки мемона, 200 билет бигирем, мошин подарка, телефон подарка. А як телефон, дӯсти азизам, аз як телефон ки 5000, агар ту билет бихарӣ, 5000 да ҳамин ҳози бихарӣ, телефони опай 9000-а сразу подарка, сразу подарка, доставка, ҳамин рӯе ки сразу доставка меравад. 184 нафар пул рӯй карда барои телефон 5000-и. Марама, ман намехоҳам просто так гап занам. Марама, мардум менависад, ду диск ман пур кардагӣ ҳастам. Ман як чида ҳайрон мешавам, ки нами одам мошенник, нами одам дар розыск гай, не ки Душанбе Сити мемона, суткаш қати эфир гузарондесай, Душанбе Сити, Душанбе Сити, Душанбе Сити. Марамат, 5000 рӯй каргай. Чумона мебинам, дар Душанбе Сити гузаштагия ба номи фамилия ки аст, ҳамаш дидесе. 184 нафара фан каргия. Канали мара нафаҳмидесанд ҳамон одамое ки конкурс мезгаронем. Муҳаммад ТВ, ки каналотон хуб астай, барада ТЖ як видеообращение кунем, ки мардум ҳами одам ҳами одам нахаранд, дига билет нахаранд. Чӣ бора ин корро шумо намекунед? Мо метавонем ин лаънатиро дафт кунем, мо метавонем ин шакала дафт кунем. Мардум пулша талаб мекунад, ақоратшон мекунад. Боз ман ҳамаша мемонам. Чӣ ба шумо хомӯш ҳастед? Чӣ ба мардума уже миллионҳо, вақте ки баъд мега ки ту фаҳми, 3 миллион биё, 3 миллион ман доказать ки ман бас мекунам, ман 10 миллион доказать мекунам, 10 миллион. Марамат, мардум чӣ хел роӣ мекунанд, иша тамошо мекунем. Золотой корона, чӣ хел мардум ҷавони ёш аст, 21 сола, аз золотой корона қарз гирифтагӣ аст. Пожалуйста, золотой корона доданат мегирад, чақа бигирӣ. Бародар гирифтагия 45 000, бо гирифтагия дуюм 40 000, ба фикрам, бале, 40 000, уже процент 2000 хурдагия, бо 15 000 дига мекаш. Анами додари мо анами пула гирифтаги, билет харидагия именно аз ами Сомон Таҷмикси шайтон. И додара ки мо дар стройка кор мекунам, наму стройкада бисту чанд нафар аям қишлоқшон як ҷоя омадаги, онҷа кор кесанд, пул медиза, билет мехара. И ман намегӯм, чӣ хеле ки мегам, чӣ хеле ки падари миллат мега, гӯш кунем, мардум чӣ мега. Мега, ҳам аиш гирифтам, ҳам аз Муҳаммад ТВш гирифтам, ҳам а як теҷи дигаш гирифтам. Меқапанаш, падарша занг мезанам, падараш через телефон оқш мекунад. Ана и гудак ки мара падарам оқ кард, алкаш даги рафтагия. Чӣ қадар шумо ҷавонои моро миёнша шикастагӣ ҳастед, чӣ қадар, чӣ қадар оилаҳоро шумо гирон кардагӣ ҳастед. Худо дар оилотон ҳамин хел коро бишавад. Худоё, дилтон намесӯзад шумо ба ҳамин ҷавоное, ки дар ҳамин ҷа ки мара падарам оқ кард, рехта гашта, бачаи 21 сола? Шояд гӯш кунед, додари мо ба ироз монем. Хай, додарам алоқаем, 3 рӯз шид, ҳичи, фақат кор меравам, миям, намушдиса. 3 рӯз шид, 3 рӯз фахр мекунам барои кор. 3 рӯз шид, гап нагирифтеса. Ман хативо гап задесам, ки чақаш намешен, кор мекунам, ососа пултона метам. Марамат. 45 000 гирифтагиай, ҳар моҳ 16 000, 5 моҳ 16 000 месупорад. 37 000 и проценти золотой корона, 37 000 дар 5 моҳ, 37 000, агар сари вақт биспорем. Ин додари 21-солаи мо 60 000 ойлик мегирад, ҳар рӯз кор мекунад, 12 соат ҳар рӯз кор мекунад. Соли када шояд гӯш кунед, 60 000, 15 000 пули патент, пули бародаро. Занг назанед, илтимос мекунам, занг назанед, имрӯз эфирмон дуру дароз аст. 15 000 пули ҷои хоб, патент меспорам, минус 16 500 як займ меспора, айдиим займаш 14 700, общий кисаша 13 800 мемонад, 13 800. Камаш да ҳазор, 2000 да телефон бизгарона, хая камаш да хай ами даширак бихӯра, ами хайна 5000 минус кунем, 5-6 ҳазор мемонад, 5-6 ҳазор. Як моҳ бечора мезана, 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 5000 кисашда мемонад. Мо кор кардесем, ман навиштесам статья, ҳози яъни буд нест, статья хуб навиштесам. Ман мехоҳам, ки лотерея бояд государственный шавад, ягон ҷо офис дошта боша, ягон киоск боша, ранги русский лото, ки прямой эфир бизгара. Ёро ман кӯшиш кардесам, чоп мекунем, мебурем, эфир мекунем, парномо пешниҳод мекунем. Набояд ин тариқи конкурс гузаронад, набояд. Бародар теҷи, мо мардуми муҳоҷир аз шумо талаб мекунем. Муҳаммад ТВ, дига дигар ҳамада ҳаст, но бовар мекунед, накунед, ай бародар теҷе як одам жалоб карги нест, дига ҳамашда ҳаст. 14 ҳамин одаме ки конкурс мезгарона, дистмада ҳаст ҳамаи чиёш. Дар рӯи экран ватсап дидесем, чизе ки дорем, рӯӣ кунед. Шумо медонед, ки ман то охира мерам, ман пишти панҷара аз мурдан ман наметарсам. Ман нағз мебинам зидди гардағавсо бароца бурдан, гап задан ман нағз мебинам. И ман шикаст метам, барое ки ҷавонои моро шикаст додесам, модарои моро гирон кесам. А модараш касал хова медад, вақте ки падараш оқш мекунад, модар имрӯз айпо ғалтиягӣ аст. Ай пишти ки? Ай пишти шумо, ай пишти имина Сомон Тач Микс, яке мебироям, мега, ки иш устоди май, иш дӯсти май, бояд мара реклама кунанд, ман имрӯз ғалтидагим, бояд мара ё бисма бигирам. И одам пула споридан наметонам, и одам пула споридан наметонам. Мо имрӯз гап задесем, 7126 бор ба занаш қасам хӯрдагия иминами Сомон Таҷмикс. Сомон Таҷ Микс, ай ҷайси э гудак, иси гӯш кутумара, ту як гудак ҳастӣ. Аму размери ту, ами ту аму иқбол ягон камӣ надорӣ, ту ҷомеа дар хатар ҳастӣ. Отпущенный, ту маро бифаҳм, хушо тари накс, хорошо. Ай ҷайси номи ту Сомон нест, номи ту Кунбека. Ай ҷайси ту як кунбек одамӣ, мефаҳмӣ? Мебахшед мара, ту кун ҳастӣ, ки ин қадар мардума саргардон кардагӣ. Марамат, гапоша мемонем, одаира бимонем. Алиш мешава. Видео кард, видеои хича 3 рӯз тов дод. Бояд имрӯз бозӣ мегзарон, ки худш гуфт, ки миён ай барабан хитон билетотона мегирем. И одам греза аст, и одам ай ҷои общежит биромадан наметонад. Э мардум, эфирро удалить кард, имрӯз эфир нест. Бо имрӯз мини бозӣ гузарондеса, ушани намезгарад. Дар байни як ҳафта ягон бозиша гузарондагӣ нест. Бозие ки ба гуфтаи худаш мини. Имрӯз бояд на ин бозӣ мошиноро бояд мегузаронда ки дар ҷои хуб одамо хушо меомадиянд, барабана то медодиянд, барабани намедонам кира. Шумо мардум, шумо камтар как кор бифаҳмонед. Э рӯй рост фаҳматон ки вақте ки шумо пултонро талаб мекунед, пултонро читон мега? Дар даҳантон фалон кард. Наметон пултон мега. Чиз ма мегирӣ мега. Марамат. Гӯш мекунем. Пожалуйста. Як минутак. Ай сарф монем. Гӯш кунем. Бародар, ҳамира медонӣ, мара чӣ занг мезанӣ? Пули тура ман ҳоли наметам. Ҳамира бидон, наметам. Беҳуда мара занг наза, сар бовар накар. Мара пешти пули ту мара дела карда. Ма чӣ хел сумтра мебурам, ман ҳака метам. Бира, аммо бигирам битам, мара беҳуда занг наза, боз ҳама номерта чор мекунам. Ма дар хел чизо рӯй накар. Э гӯш ку, дела шудам, керма занг мезанӣ, керм дар даҳанат охи, керма занг мезанӣ. Хе иди нахӯй занг наза, дар даҳанат керма мезанам. И бачаи малима, бо малима ҳаст одамое ки занг задагиян, мара на даҳана мондагия, на ягон ҷо. Малима бо пишти бачаша мегирад. Бачаи малима. Бачае ки худаш мегӯяд ки ман нуни давлат, или шумо садқаи нуни давлат кунад шуморо. Мардум пулша талаб кеса, ё ки бозира бизгарон. Чӣ мега? Чиз ма мегирем мега. Аши гӯш мекунем. Дар даҳанат керма мезанам, иди нахӯй, занг назан мара. Керма занг мезанӣ, керма занг мезанӣ, керома занг мезанӣ, керм дар даҳанат. Хай шида. Ман намехоҳам ин чизҳоро бимонам. Но бояд мо мардумро ишон битем. Бояд ишон битем. Ки ҳастанд ино? Ҳамашам хеле гап мезананд. Ҳамаш. Ҳамаш ҳамин хеле гап мезананд хатитон вақте ки пултона талаб мекунед, пули ҳалолтона. Ҳамат қарз гирифтагӣ. Хай удоф бефида биромадан. Ҳама, ҳамат ғуломи золотой корона шудагӣ. Ай пиши намиё. Як сола 7 мошин бозӣ нагзарондеса ёдам. Ҳозиран харидесем. Ҳозиран. Як одаме ки қадаш бовар кунӣ 70 сантиметр, 80 сантиметр, э бовар кунӣ накунӣ қоқ кадесайтон. Мефаҳмед? Рӯи рост мардума фаҳм кеса. Рӯи рост. Рӯи рост зану марда фаҳм кадеса. А як телефон нахӯ 180 чанд нафара ту фаҳм кунӣ. Тупой. Кунбек. Сомоне. Э мир айрусати бекафан, ҳаромхӯр. Даже гӯш мекунем. Шу керма занг мезанӣ, керм дар даҳанат охи, иди нахӯй занг наза, чор мекунам, керм дар мордат. Иди чор ник мекунам. Чор ҳам пулш гузарондай, ҳади хушу гап мезанад. Ози пул талаб кеси мега чор ник мекунам. Занг назан мега, наметун пулта. Чӣ мегӯӣ? Мерам ариза мекунам, бира гиҷӯй мерай, бо мега ки бира генерали да ариза кар. Мегуфта ма дар ҷиникулум ё ки восе даям, уҷо да нак мега бира генерали да заявление дошт. Мега мара дароз додан айдишон чизем омад. Пожалуйста, э мардум. На керма сумта метунӣ, ин сумта керома мегирӣ. Ҳама сумта тума керма мебурам. Дар даҳан иди нахӯй занг наза, керм дар морда ҳарома. Пулта наметун. Агар ман бутун пул, ман чиз намебарам. Э мардум, э сода, бас кунедтон ба Худо қасам. Э мардум, ҳамаш дурӯға. Охир мегем, алҳамдулилло мусулмонем, хеле ҳаром аст. Яке шумо ҳамеро бовар кесен, ойликтонро расход кесен, қарз гирифтесен, дигар наметонен чӣ хел пул биёвен, боз бизор ай амрӯи бартон пул дуздӣ кардесен. Дар қишлоқҳо шаҳру падар модаротонро шармода кесен, ай пишти ҳамё Худоҷон падар модари иё шармода шава, ҳамаша дахл дорай. Худоҷон кафанворӣ фарзандошон шаванд пуло. Ин қадар ғамон додан, охи ба ном мухолиф бас аст мода, аз картаи Тураҷозода. Но не, охи соф чорт буромада фаҳмон кесай. Чорт картаи Душанбе Сити мондесай мардума рӯи рост ғорат кардесай. Нест ягон ватандӯст бигира маҳкам кунам, як заявление пешниҳод кунем. Нест ягон кас. Охи дар иҷа роз зада нест ёдам. Ин карта иҷара намемонам. Бигиред дар шабакаҳои иҷтимоитон паҳнш кунед, пус мардум бидонанд ки аст ёдам. Шумо мара видео кардан метавонед, чӣ ба ёла кардан наметавонед шумо? Чӣ ба? Барое ки ҳама дастгириш мекунед, ҳама. Бози мара тарсондеса ки ман видео дорам, ту зиди МВД гап задаги, охи ам канали ман ҳаст, охи. Касе роиш карда, ту удай, ман ягон шумо удаи кардаги нестам. Аккаунти ту ай 18 боло боша, пожалуйста, бидуро. Аккаунти ман ай 18 боло мондаги. Ҷано ягон кас ай 18 поён даромада наметавона эфири ман. Ҳама чиш ҳастам, ман ягон шумо удалит намекунам. Чӣ ба удалит кунам? Ҳақ ҳақ аст. Ман чизи гап задам, ба факт далел гап задаги ҳастам. Миретон, аки Иқбол зад зад, натоист ман пеши панҷара бурда, аки ти як одаме ки намедонам, охи як э кунбек, э кунбек, ман тра гуфтесам. Вақте ки ман ранги ту боди се мусригаша ном мондагиё, ном. Ай замин то осмон аз ман минандор ҳастам. Хурсандӣ кардагиям. Митра ман мегӯям ки ту кунбеки, вақте ки ман ном мондам, тамом. Ту охи мерай дигар. Кунбек, ту мегӯӣ ки ман агар аз ютуб бибурам, Аюб хурсандӣ мекунад ки ман бурд кардам. Не, кори ман ягон ҷо хурсандӣ нест. Худо гуфта будӣ ки ман вақт будем, ман ҳама чиро удалит мекунам. Ман гуфтам ки каналото удалит накар, видеота полни худ удалит ки, э худозада, ҳама чита удалит ки, канало холӣ бошад, биги буфурӯш, пул ягон каса бите, бача ёш ҳастӣ. Телеграмата, ютубда ҳамата видеота удалит ки, буфурӯшон, пули мардума бите. Ҳам 50-60 ҳазор бой кас мехарад. Ту мегӯӣ ки ман агар боз бубурам, карута ман бой додам. Ту дар ҳаёт бой додагӣ. Ту семья да бой додагӣ. Ту мефаҳмӣ? Семья да. Ҳаст мардаке ки ман дар як видео гуфта ки ҳам кафанвори падарта ба пули ҳаром кафан харидагӣ. Занг мезанам, мега ака бигӯ дар калом қавристона меравам, қавша шикоф мекунам, зино мекунам қавра. Э бумбураш, э беномус. Э қавр падарта зино кардесан тра. Э мард ба твори мард, э лаънатӣ. Ту рӯи рост фаҳм кардеси мардума. Ман бозӣ мезгаронам, ман бозӣ мезгаронам, ку бозӣ мошино? То дина чӣ ба эфирота ту удалит мекунӣ? Отпушни. Кунбек. Аз худо наметарсӣ ту? Хайтра ҳеҷ ҳеҷ гуфта натонисти, ту ай худо наметарсӣ? Боло боло гап наза. Яс сарта боло мекунӣ, уже тамом. Халтада мишок сиё кашидагиям. Ту бовар кар, ту бо мардум бозӣ накун. 41 заявление уже. Ҳамин як бародар навиштае, ман занг зад, аюб ман гуфтам ки уже 41-м худати. Ира бихапам барам Тоҷикистон, дар государственный телевизор ира шомтан, и главный мошенник падама. Иқболо Ҳусейн Ашура полни худ гузаштагӣ рафтагӣ ёдам. Полни худ рӯи рост мардума фаҳм кардиса. Рӯи рост. Ира ишон гуфтан, ай тамоми шаҳру ноҳиё адело пур мешавад. От шада меса ки зидди и заявление бинависад. Э ман дигар чекои мардума ҳисоб накардесам. Ман дигар флеш нахаридесам. Медонам фанд аст. Медонам гуфтесам. Як видеора 10 минута, 7 минута, 6 минута, 5 минута, 4 минута, 1 минута мондесам ки шумо эй мардум, ҳам одамое ки бозӣ мекунед, якмуш ҳаром аст. Ай худо битарсен. Охи ҳаму Ҳоҷи Мирзо баро ман гуфт, агар ҳаму нигоҳ карданаш ту уже гунаҳгорӣ, то ин бозӣ ягон чи бубурид, ҳамон ҳаром ай. Мура истифода бурданаш ҳаром аст. Чӣ ба намефаҳмед шумо? Кунбек бози аз сари вақтай. Нак бозӣ. Мо медонем ти як на як рӯз ҷавоб мети пеши қонунда. Э лаънатӣ. Мардам фаҳм накард. Бародари бародар ТЖ, бисёр ҷода гапат гузаштагӣ аст. Бисёр ҷода. Ту бубуро гап зани, ами одам пойни худ дафт мешавад ютуб. Пойни худ. Ба хотири мардуми муҳоҷир. Ай ғуломи халосшон кардан дар кор аст. Ғуломи золотой корона шудагӣ аст. Ай 45 000 ҳар рӯз 500 чанд сум, 500 чанд сум процент хӯрдест. Чӣ ба гап намезанед шумо? Ман дидам хати Муҳаммад ТВ голосовой кардам, гуфт ман дар Телеграм гуфтам, охи Телеграм дар бисёр касо намедрояд. Чӣ ба ютуботона гап намезанед? Чӣ ба? Бас кунед ин корора. Агар ҳамин хел дастгирии мардум бошад, мо ира барҳам дода метавонем. Мо метавонем ки даже миллионҳо доллар мошта буҷет пул ҷамъ кунем. Ба он шарте ки государственный лотерея бояд бошад. Ҳама ҷо дорад Ӯзбекистон, Қирғизистон, Россия. Ва ман мебурорам, ҳамаша нишон метавам. Ҳар моҳ чанд қад налог меспорам давлата. Ҳамаша навиштаестам мо. Просто так гап задан дар кор нест. Вақте ки пешниҳод мекунӣ, просто так гап задан навиштан дар кор нест. Хушвақ навиштан дар кор. Бояд бурига хондан, як фикри дига кардан дар кор. Баъд чоп кардан дар кор аст. Баъд чоп ба мо мебурем, эфирда гап мезанем, баъд пешниҳод мекунем. Бо мнение мардума гӯш мекунем, баъд пешниҳод мекунем. Бо ягон чизи дига добавить мекунем, баъд парламон пешниҳод мекунем. Бояд як чи дига бо ма бигӯм. Ай тамоми мақомото ман хоҳиш мекунам. 1000 чанд нафар, 1034 нафар мега исо қайд биё бирем именно барои конкурсгузарону Душанбе да митинг кунем. 1000 нафар зиёд. Нёкунед ин мардума ба кадом роҳо бурдесан ин. Ҳамаш гуноҳ дорад. Ҳамаш. Яде каса мошин метаванд дига тамом. Ана мо баъд занг мезананд, мегӯм ку я рута ишоб, ман мошин гирифтам, ку рута ишоб те бибинем, ту ки ҳастӣ? Ишоб наметавам. Ман медонам ҳамаш одамои худшонанд, ҳамаш худшонанд. Барои ҳамун ҳамватанони азизи ман дар рӯи экран WhatsApp дидесем, ман кора то охира мебарам. Чиқе ки ман шумо як сол 8 моҳ пеш ваъдатон дода будам ки ман наҳзата шикаст метавам. Группаи бисёр экстремистро ман шикаст метавам. Хеле шикасти хуб додем. Хеле. Ишан метем. Дастмон расид то Европа дароз кардем, гӯшошона кашидем. Шуа гӯшошона кашидем. Ҳамин хел аст? Гӯшошона сахт кашидем. Наход дастмон ба ҳамин Ӯзбекистону Қазоқистон ва Россия нарасад. Наход. Агар ягон ватандӯст боша, ҳам картаеро маҳкам кунед. Дигар наметавонам. Ва маҷбура биброя. Ожи Душанбе Сити мондиса. Пул ҷамъ кардиса. Шалман нахар мада рӯи мегӯям, мегӯям просто рӯиш ки механда бу. Просто ҳам мега партош мега картада. Просто партош. Шумо мара бовар накунед Душанбе Сити. Як бора илтимос мекунам як ҳафта ки эфир гузарондеса ку бибине чанд сум гузаштагия. Боз мо мардума қабул намекунем, мо ҷабрдидора занг мезанем. Так. Бародар, охо бар дӯстани ман чӣ фоида охо дига дар худо. Рафти ариза кардӣ, ҳама вай кардӣ. Марҳамат, WhatsApp дар рӯи экран. Бояд бародар теҷе бояд гап зана. Бояд. Агар ҳаму гап зана, ҳаму лаънатӣ бас мекунад кораш. Бояд. Бояд бародар теҷе бояд гап зана. Бояд. Ҳама навиштеси, дидесам тона. Салом алейкум. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Озод пас бародар, як ҷои хуб дорестем, илтимос. Алло. Бале, гап за бародар. Бале, бале, эфир даем, гап за бародар. Бародар, YouTube да бикаш, бародар. YouTube бикаш, илтимос мекунам. YouTube да бикаш. YouTube да бикаш, бародар. Эй мардум, эй мардум. Дур аст. Хеле задан накунад ки мардум ба камтар ба ақл мешавад. 10 соло задан накунад аст. 10 соло. Мефаҳмед? 10 соло задан накунад ки баъд одам бале. Бале. Овоз рафт? Овозот хуб аст, гап зан бародар, дар эфирем. Гуфта ҳамин Аюб мошенник аз моҳи декабр ки 7 декабр. Ки мошенник нафаҳмидем гапта? Сомон, Сомон. Бале. Шумо нафаҳм кардагӣ бародар? Сомон мошенник. Сомон мошенник аз 2023 7 декабр ман 24000 сомон пулаш партофтаам. Мана ваъда дод ки мошина Хаҷибек рангаш металлик мегирем. Баъд и ҳафта мегирӣ, и ҳафта мегирӣ гуфт, мошин надод. Баъд ваъда дод ки пула возврат мегардонам. Баъд? Пула метиҳам, и панҷум метиҳам, и даҳум метиҳам. Гуфт, то моҳи феврал ман хел ду рӯз баъд телефонш хомӯш кард. Бисту чанд ҳазор бародар? Дар чор департамент, дар 24000 сомон чекшам ҳар рӯз роҳӣ мекунам. Бача, 24000 сомонӣ, а бародар? 24000 сомон. Телефон кардам акаша. Қати акаш номаш Муҳаммад. Акай кира? Хонаша рафтем, Рӯдакӣ як дар Чорякорон зиндагӣ мекунад. Ӯ ака дора, а бародар? Ӯ ака дора? Ака дорад, ном акаш Муҳаммад. Гӯш кестем, гап за бародар. Ати акаш гап зада, акаш гуфт ки ман вия фаҳмудам. Ҳамин кори ҳаромта бас кун, бас накард. Чӣ коре мекунӣ кунаш гуфт. Мои угологи роз ки ине масҷид аку хонашо рафтем. Акаш мегуфт ки чӣ кори мекунӣ кун, мои давай безорем. Баъд заявление навиштем бародар? Баъд телефон кард, даҳум сентябр пул метиҳам, даҳум шуд. Бо баҳона кард, ҳақорат кард. Ҳар шаб мефаҳмаш ки пула те наметиҳад. Ҳатто муфаттишам огоҳаш кард ки 15 феврал пула тиҳам, о гуфту надод. Тамом ҷо арза кун мегӯм. Ман дар болои баъд дар тамом ҷо арза кардагиам. Бале. Бале бародар. Арза нависта дар ҳаракат генералӣ, вилоятӣ, ин маъша тамом ҷо арза кардагиам. Атам, пожалуйста. Оз телефон Қатон гап мезана бародар? Васа қати гап мезанам, фақат ваъда метиҳад, ваъдаи холӣ. Наметатон пул, бародар, наметатон. Пула наметатон. Пула наметиҳад. Пула наметиҳад. Надорад. Мусулмон мегӯ ки арзита арзита отказ кунам, пула ҳай мекунам, мегӯ ту дике ваъдаи холӣ. Эй бародари азиз, итаит 2023 2021 аст, эй бародар. То зира пул надодест. Фақат қасам мехӯрад, мегӯ ки ту арзита арзита отказ кунам, пула метиҳам, мегӯ ту қасам қасам мехӯрд, лекин дигар гапаш намеистад. Ба занталоқ қасам мехӯрд, бародар, рост шав гӯ, рост шав гӯ. Ба занталоқ. Ба тамом чӣ қасам мехӯрад? 9 моҳ шуд, ако, 9 моҳ. Бале, бародар, бале. Тарих пура, бародар. Пура аст тарих. И қасамҳои ва мехӯрад, агар ва ака Аюб дулаш дураш пул бошад, агар ҳамин шумо дар эфир мекунад, ҳамин номер мана дар экран нависе, занг занг мезанад, агар дулаш пул бошад. Э бародар, а як телефон, э бародар, як а як телефон 184 нафар фаҳм кард. Тамом чиз қасам мехӯрад, тамом чиз. Ту мебахши пуле ки не, ҳамин ӯ одам пул наметавад, ӯ одам Европа гирифтания, ӯ одам Европа гирифтания. Агар ҳамун картаи онро маҳкам накунанд, ӯ одам меравад Европа, ӯро чаш Европа гирезондания. Бародари азиз, ӯ дар намедонам, ӯ дар Россия нест. Бале? Акаша мегӯм, давай безора мегӯм. Бале, бародар. Эй бародари азиз, ман қати одам гап задам, ман 8 моҳ гуфтам, биё ман қати мардум гап мезанам. Любой удара ман худам намегирам, ту бубро кор ку, пули мардума бити усоста. Вақте ки уж ман дидам ки ай миллион зиёд шид, уже мардум ҳар рӯз навишеса, гуфтам уж биёй бача, ҳозир сари вақтай. Ту мега WhatsApp-та намон, мега. Мегӯ чӣ ба ман WhatsApp-ма намонам? Нафаҳмидесам ки лаънатӣ ай 10 нафар 9 нафара фаҳм карда лаънатӣ. Мефаҳмӣ бародар? 184 нафар фақат а як телефон мардума фаҳм карда. Ман номери WhatsApp мемонам, қатъи мақфурат мекард. Соато як занг мезад ки WhatsApp-та бигӣ, WhatsApp-та бигӣ. Ман худам WhatsApp худам мемонам. Ҳамун чира бикш бародар, чия телевизора, чия дам пешо бикшам ура бародар? Агар вай одами хуб мешуд, вай чӣ хел зани фарзанди худ партофта бирафта? Эй бародар, эй бародари азиз, зану фарзанд, чӣ зану фарзанд? Вақте ки ту зану фарзандат ай 10,000 буд зиёд ҷавоб шаметӣ, чӣ зану фарзанд мегӯед шумо, эй бародари азиз? Ура садқаи зану фарзанд. Бераҳм набошӣ. Агар вай ака Аюб дилаш пур бошад, ана дар прямой эфир чор нимана кашод, ана ҳамин шумо қитима озод аст, ам хел гап занад, агар дилаш пур бошад. Бале. Бале. Прямой эфир ана мана занг занг гап занад. Не бародар, ура, не бародар, ма бародар, ма гуфтесам то, ма кор кардам пиштам лаънатӣ. Ма шаво соато 1 то соато 3 ра мақчи гап задаги ҳастам. Бародари азиз, иси гӯш кунед. Пултона намета, ӯ одам бояд сари вақт бояд пишти панҷара бурдан дар кора. Сари вақт. Бо ҳамин агар ҳамин 2-3 моҳи дигар нахапаш, ӯ 10-15 ҳазори дигарро фаҳм мекунад. Мо аз ҳамин талаб кардесам аян блогерое ки ай блогерое ки ина ҳастай, Бобоҷон, Лангарӣ, ҳамаш бубурян каналашон бақувватай, бигӯянд ки ҳамин одама лаънатӣ одам зидди миллат аст, намехоҳад ки мардум дар инҷо озод зиндагӣ кунад. Но ҳамаш хап ҳастанд, мефаҳмед? Ҳамаш бо ҳамаш муллоанд, ҳамаш муллоанд, ҳамаш ҳоҷиам бо. Бубуред, не бародарои азиз, э ҳамватанон, бубуред, ин лаънатӣ направо налево фаҳм кунед. Маълима, маълима, худо гираша. Маълима, бале. Бачаи маълима ҳам ту бошам, ва чӣ хел тарбия додам, ман ҳайрон. И одоб, и гапҳоро бинам. Эй худо, эй бародари азиз. Яке ака Аюб, ман занг зам, пула партофтам, Опел Хашбек баъд дод, баъд Опел Хашбек. Бале. Бо 5000 тегу хонда санад метиҳам бобо. Бале, ишкали ӯ 5000 дигар. Мегӯям ки и 5000 дия парто мегӯ. Мошинеро ку хонда санад, хондаи санад ку ҳамхелӣ метиҳам гуфт. Бо хост беғазӣ 24 сомон 5000 дия парто бо фиреб хӯрам. Рӯй накардем охи? фаҳмидам мошенник буда. Баъд баъди 24 000 дига ҳай накардам. Баъд дилам ашшогу ғалтида 24 000 гирифт Опел хаҷбека надод ки. Баъд графт Опел санад баъд хондаи санад ваъда дод. Надод. Баъд ҷо дилам шубу рафт. Баъд фаҳмидам ки мошенник буда. Ваъда дод то моҳи феврал ждать кардам, дидам ки давай бой умед нест, рафтам арза кардам дар мақомотҳо. Ту худ бародар арза кардагӣ ҳасти худат? Дар ҷо арза кардагӣ? Якам шармоям мешавад. Як 40 арза кардам, 40 та. 40 та ба гуфтаи бародар. Ман ҳаминҷа як аз назар гуфт ман 41-м одам. Ҳамин 40 та ҳамин 40 та арза кардия, ҳамин 40 та дар ватсаби ҳамин сомон худаш партофтагиам. Дар голосовой, дар ватсабош ҳар бор арза кард, дар голосовой ватсабош партофтагиам. Э бародар, ман 7 соли практика дорам, ман тари шайтонан тари ҳаром одама надида будам, бародар. Ман фикр мекардам ки фақат дар ин дунё як нафар ин Муҳаммад Иқбол Садриддинае, шаттои гадои асри 21. Не, бародар, Муҳаммад Иқбол 1% и кунбека намебирояд. 1% и кунбека намебирояд, бародар. Худо ман якумин бори озод дидам ки боз қати шумо гап занг зада. Ки занг задесай? Ҳамин сомон. Ман ҳама тамошо мекунам, бародар. Ман ҳамин дина қатъиян блогеро гап задисам, мега Аюб ҷон, мега ура мо дафш кардагим, телефон ура мо намегирем. Охир нема. Қати шумо гап зада, аго телефон мо ачор нигу ки боз қати шумо гап зад, связь рум зада машинка. Эй бародари азиз, бародари азиз. Сад афсӯс, сад афсӯс. Мақомоти мачо хонашон рафтан, бечора чанд маротиба рафтан. Сад офарин, сад офарин, бародар, бародар, сад офарин падар, модар, сад офарин дудар, апав, дигар дигараш, сад офарин. Бародари азиз. На ин кӯшиш кардам ки як кас пеши падар модари ман наравад. Барои ман гуфт ки 24 000 сомон билет хар, 1000 билет мехари 24 000 сомон. Ҳамин билето чизе зана назана Опел хаҷа билету кудака гуфт. Ман гуфтамш барои ман билет дар кор не, барои ман мошин дар кор. Дар шӯкид набоша 24 000 парто, мошин барои ту, билето бур ман. Ман гуфтам ин кор кор худат бур ман мошин те шуд. Ҳа гуфт 24 000 партофтам, на мошин, на бозиёш, ягон чи. Ақурат кайги ҳастай тира бародар, рост шав гу. Ақуратат кайги ҳастай? Мегуфт фақат ваъда дурӯғ. Ақуратат кайги ҳастай, бародар? Ақурат кайги ҳастай шуморо? Ақуратон кайги аст? Ақурат кайги аст? Ақурат. Дашномтон кайги аст? Худам ҳақорат кардия. Бале. Ҳамара. Ҳамин касе ки мана занг мезанад, ҳамара. Ҳақорат карди. Ака аввал ака худтума даки ҳақорат як хеле ҷиноята. Уяд статья дига мешавад одам. Мефаҳмед? Ҳамаро угрожать кеса. Ҳамин ҳақорат кардан хеле ҷиноята. Мо ина метонем кардан, не дар кор нест кардан. Не, не, дар кор нест, бародар. Барои ҳар як суханро ҷавоб медиҳӣ, бародар. Ҳар як суханро ҷавоб медиҳӣ пеши қонун. Ҳар як гапе задӣ ҷавобти дорад. Бале, бале. Бале. Ура бародар ман нотарсида мегӯм, ура ай тирма саломаш гуфтесам. Мефаҳмед? Бо темболи бачаи муаллима. Муаллима худо гираш. Бачаи муаллима. Худо гираш. Бо мақомоте ки мо ҳай кардем хунши барои трои кардан, бо телефон барои ман инро воҳӣ мекунам, ман инро имта мекунам, инро имта мемонам. Мард бошӣ я бо Тоҷикистон биё. Мана мегам, мега ту Тоҷикистон унта бира, ман тра унтат мекунам. Ман гуфтам, охи ту лаънатӣ ба гуфтаи худат як худ бира Тоҷикистон як унтат кунем. Мана мега ту бира, ман тра унтат мекунам, бародар. Мефаҳмӣ? Мана мега ту мард бошӣ Тоҷикистон бира. Ин марде ки вақте ки гап зад, дар гапаш Ай, раҳмат ба падарат, раҳмат ба падарат, бародар, раҳмат ба падарат. Вақте марде гуфт, бояд кунад. Бале. Ахи гуфт накард, вай занак мегӯм. Эй, бовар кун, ё читари мардан, ё бухчурам мард сон. Эй, бародар, қадаш 1 метр зиёд нест, ям одам бо гап зана. Эй, мардуман рӯи рост ов мондеса. Қоқоқо кадеса, аки бахшиш зиёд ки ӯ мардум ку як мефаҳмад. Эй, рӯи рост фаҳмшон кеса, мефаҳмӣ, бародар? Рӯи рост фаҳмшон кеса. Бояд имрӯз эфир мегзарон, кард ба гуфтаи худаш мардум меояд, айнан дуруни чи шона мегирад. Ҳамун чӣ ном дорад? Ҳам билета. Ана агар ҳамин сомон дилаш пур бошад, ранг ҳамин шумо прямой эфир ҳам хеле навор нишон тиҳад, занг зада тоне? Наметавонед занг зада на. Ранг ҳамин шумо дилаш пур бошад, ана ранг ҳамин шумо прямой эфир ҳам хеле ман занг занг хеле гап занам. Номер ма чор дикотоса. Дар дурам ютубош медуред, наметавонед, ди компютерш неста наметавонед. Бале. Ну компютерш неста метавонед? Ну телефон карданаш метавонед? Эй мардумо содае. Эфир мезгарона на комментария навишта мешавад. Мошиношам клим мекунад ду чуло ҳа. Зимуде адру хушдорам диё биё неста. Ду саҳроҳо ду ҷои чечето. Ман намедонам. Тарихш фаҳмидем бурунда ва мошине мошине дия одмор мегуфтам хизру реклама мекунад, баъд реклама ӯ мардум медодаш. Бале, бале. Медонам бародар, бисту чанд ҳазор пули калон аст бародар. Бале. Салом алейкум Саша. Бале бародар, бале. Салом алейкум. Зинда бошед шумо. Эй бародари азиз, дилам месӯзад барои шумо, бародари азиз, дилам месӯзад барои шумо. Бухарам ки. Ман ҳамин навори шумо, ҳамин навори шумо дар YouTube дунду кофту ёфтам, дидам ки бораи сомон гап зада, манам гуфтам Худованд ки пешкори мана кушод кард. Эй иншоалло бародари азиз, мо ман чӣ коре ки гуфтам кадам бародар то охира ман мерам бародар. Ман мехоҳам ки ҳамин одам ҳамин камера бинад, ҳамаш огоҳ шавад, ранги моя фиреб нахӯрад. Салом алейкум Аюб Юрист. Ва алейкум ассалом. Саломатӣ хуб аст бародари ман? Шукри Худо бародар. Кору боро чӣ хел аст? Мавзӯъ дар бораи чи аст бародар? Барои як блогере ки мардума рӯз рӯз фан кеса, як мошина 15 нафар дар спордагӣ аст. Бисту чанд ҳазори занг зада гап задистанд. Аюбҷон, хеле одамҳо ба вақта Худо бизана, ба Худо биспору, як саволе дорум хита. Мавзӯи мо бародар ду фига будро. Мавзӯи мо именно барои ҳама одам аст. Шит гап нест. Худо дигар. Бале, WhatsApp. Зинда бошӣ бародар. Ман то охира мерам бародар. То охира ман қачон гап мезанам, то охира. Тоҷикистон ака Аюб, ман то охир дар була менависам. Бо дар була ки? Дар консерт. Ам бораи сомон. Охир гуфтӣ навиштам ку? 40 та нависам, бо 40 дигар менависам, шумо бебиё. Мо бародари азиз, чӣ пуле ки расход кардаген, ҳама ёро мо талаб мекунем бародар. Ман уже насиб бошад, барои чӣ имрӯз ман эфир ма гузарондам, мо гуфта будем ки мо эфири мо рӯзи ози ҳам так ман бигӯм то, барои ки мо пага Москва мерам, эфири мо рӯзи 26 буд. Бояд эфири мо рӯзи 26, мо рӯзи 26 ман Москва да мешам, барои эфира ман гузарондам. Ман пеши як се чор нафар ба ҳамҷо во мехӯрам. Мо бародар бисёр чиҳо талаб мекунем. Исомон бозӣ кейса. Исомон шумо медонед ки Аюб сомон дар рост каёза? Ҳама медонад, ҳама. Ҳама медонад. Ман арза кардам, ҷа бо сомон делик шуд я. Бале. Бале. Зинда бошӣ бародар, мардума қабул кунем, зинда бошӣ бародар. Ой, дар шумо дар Тоҷикистоне? Шумо дар Тоҷикистоне шумо? Ҳама Тоҷикистоне. Не, ҳози дар ҷои ҳози? Дар Тоҷикистоне ё ки дар территорияи федералӣ? Ҳози дар Тоҷикистон, дар Бӯстон. Насиб бошад, во мехӯрем як 27, 28 рӯз пас во мехӯрем. Зинда бошӣ бародар. Ку як қачи гап за, ку бародар, ку як записш ку, ку чӣ мега? Ҳама ку қачи гап за. Ай чор нигирифта дидӣ? Ҳамаш тамошо мекунад. Дидӣ бародари азиз? Зинда бошӣ. Зинда бошӣ. Зинда бошӣ, зинда бошӣ. Эй бародарони азиз. Бале. Салом алейкум ака. Ва алейкум ассалом. Бале, ҷабрдидаи бародар. Гап за бародар. Беаққора илтимос мекунам. Э бародар, ӯ пожизненно пули ман рӯи рост мегӯм, ӯ пожизненно пули шуморо дода наметавонад. Биёед дар бораи маҳкамаш кунем. Пожизненно наметавонад пули шуморо. Аҳа. Амад, амад, мега занг назан, бародар. Ро бе, бародар азиз, бес, бародар. Фарзанди модарат мегӯм. Я минут, я минут, бародар. Я минут, я минут, бародар, я минут. Наму одам вақте ки ма баромадам, ба пули шуморо ососа додам ё ки не, ё ки медодам? Намедод охе. Ана хеле бародари азиз, бародари азиз, ози ҷабиддои бақувват, бақувват айти 50 000 мета пултона. Ман ҳам сахт шуд. Э бародар, ман вақте ки ами сар кардам, то охира ман мерам, то охира мерам, дӯсти азиз. Пула, пула ман гуфтесам, пултона мета, бародари азиз. Ман бароям сахт қабидам, ки пули мардума бута. Намефаҳмам, гапото намезгаронада. Ва алайкум ассалом, бародар. Шукри Худо. Эфир даем, бародар. Эфира гуфтем, ман рӯз 26-ми рӯз мондум, насиб бошад, во мехӯрем. Ба рӯзои 26-ам хумо во мехӯрем. Москвада во мехӯрем, насиб бошад. Пеш ва пашка мерем, пеши се чор нафар дига мерем. Аризошро мегирем. Ма ура конкретный мекунем, бародар. Конкретный. Мо бо бародар миллионо талаб мекунем. Мефаҳмӣ, бародар? Миллионо талаб мекунем. Чӣ расходе ки мекунем, ҳамаша талаб мекунем. Бале. Ягон чи гуфтанӣ бошӣ, марамат, бародар. Ки ай сомон, як 2 минута, 3 минута бугӯ, бо хеле хуб мешавад. Бародар, насиб бошам, ма бародар соатҳои 6-и саҳар ман ракӣ мекунам. Ман мехоҳам шуморо як қатитон во бихӯрам, бародари азиз. Маро вақт кутед, бародар. Ман ҳамун 80 шагирдтон додам, ҳамаша мегирем, метим, илтимос мекунам, шумо бояд ором бошед, ҳамаш мешавад. Ман, бародар, якум хати худат во мехӯрам, бародари азиз. Миём, бародар, як ёла чой мешинем. Бародар, медам Тоҷикистон ман аки. Барои ҳамун илтимос мекунам, ба сабр бош. Майлаш, бародар. Ба сабр бош, бародар. Ягон гап да ягон ҷо наза, ягон ҷо занг наза, илтимос мекунам, мо бесоҳиб нестем, бародар. Ман миём хушрӯ, чӣ расходи карда, чӣ проценте ки месупорӣ, ман дар эфир ман гуфтесам, ҳамаро мо талаб мекунем, бародар. Ҳамаро. Мефаҳмӣ, бародар? Ой, Тоҷикистон худат мерай, бародар? Худат ракӣ биди Тоҷикистон, ҳам хеле аст? Чанд кай мерай, бародар? Чандумда? Хай, тамом, шумо 15-да барем, ман рӯзои 29-ум, 30-ум онҷа мешавам, бародар. Илтимос мекунам. Бале, бародар. 2 рӯз вақт метиҳӣ, ки ягон ҷо занг намезанӣ, ягон ҷо ақурат намекунӣ, бародар. Илтимос мекунам. Гарантӣ метиҳӣ, бародар? Зинда бошӣ, бародар, ман насиб бошад, пага бега яке во мехӯрем, бародар. Майлаш? Зинда бошӣ, бародар. Зинда бошӣ, зинда бошӣ. Бале, WhatsApp. YouTube, салом алейкум. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Ака, ака, сози нази. Шукри Худо. Ака, ман як, короче, 50 000-ум ҳамин чи гум шудаги. Короче, ай одам неву, ай нафар неву, ай дигар нафара. Бугу, нумша бугу, ку ҳаста дар чизи ман, нумша бугу, кие одам? Номо Лин. Нумша бугу бародар. Ава шадан қанума дисмада. Нумша бугу, биёмеш бародари азиз. Бугу ку бародар нумша. Ҳозир эфир ша, ҳозир ман як бор дар эфириш бета номша намедонам, ита мақсад дар ёдум нест. Дӯсти азизи ман, фарзанди модар. Ҳамон эфирша, ҳамон каналша сурат бигир рӯи экран ма дар рӯи ки пага ман дар ҳамин хизмати шумо ҳастам, ҳамин рӯзо ман фақат хати шумо гап мезанам. Ҳамин рӯзо. Ҳазор раҳмат бародар, ҳамин шуморо мебинем, хеле хурсанд мешавем ки аввал охир худо баъд соҳиб дорем дар ҳамин ғарибӣ. Ма барои ҳамин гаптон буромаги ҳастам. О беста ман ё чӣ зарари дидагиен ва шумо намедонед ман ки ҳастам. Ман агар ман гарант медиҳам, наша бародари азиз купачав таксар мегирем, мерам пеш генерал хов мекунам бародари азиз. Ман медонам одам ки аст. А бача ин гапро назанед ки мо ҳамаи мо соҳиб дорем, мо ҳукумат дорем бародар. Мефаҳмед? Ман намегузорам ки ин хел одам бовар кунед, не акафанворӣ модар ахурат мекунам. Вақте мегӯяд э ака гира мекунам, марда гира карда ки э бародар, э додар, ту гудаки, ман наваса дорам, пули мара бар бигардон, э брада кафани модарат фалон кунам. Мардака гирон кардаги э бародар. Не только и сомонош, ҳамаш. Ман ягонша дастгирӣ намекунам. Не, хел нагӯям ки исо ту исо намекунӣ, барое ки ранг сомон ман чизое надорам ки бобирон гап занам. Мара бародар мара гуфт ки 25 та парто билет бигир. Короче, билетҳо дар латарнон бозӣ менанд, бо баъзан вай 25 та дига парто вай мене. Хона агар биридӣ, хонара метиҳем ту дар болои вай як мошин, як мошини сечка. Короче, ман ҳамон 50 ҳазор додам, ҳам қайзангш мезанам, на номерош кор менад, на ҳеч кор наменад. Сомон ҳамин одаме ки ту гуфтаиса, ҳамин одам мара 44 ҳазор рубл фан кард, ёзуми чекоша мепурсам. Бовар кунед ҳамватанони азизи ман, ҳама сомонае. Ями чек, ями э бародар, ями чек болои чекае охе. Мефаҳмед? Чек болои чекае. Ин гӯш кунед мардум. Сомон, сомон ҳамин одаме ки ту гуфтаиса, ҳамин одам мара 44 ҳазор рубл фан кард, ёзуми чекоша мепурсам. Медонам, мора нав мардум шинохтесам, бародари азиз. Ман бароям мегӯм, бубироен, эй одамое ки каланотон бақувватай. Бубироен, гап занен, ира сари раша бигирен, ин мардума ҳамаро фан киса, ҳамаш охи чекои Сбербанки мардуми дилтон намесӯза. Охи шумо мебироен, ай ислом гап мезанен. Ай худо битарсен охи, кия як гудак буромада мора қоқоқо кардеса, ай мардума кардеса, ай мардум гапора би чиза изо намекашен. Шумо ягонта нанг номус дошта бошен шумо? Ҳамин 50 ҳазор шудем, рӯи дидам надорем, любой гапам гуфтем. Дар ҳамин ҳаёт любой гапам гуфтем. Не ки мардум ҷабрдида намедонад киҷо биравад. Бибурен ҳама касаш бигирен. Бале бародар, гап зад ютуб, бахшиш зиёд, гап зад бародар. Ютуб. Ман бояд аз Тоҷикистон мерафтам. Қасам азад ки валло билло талло, ҳамин се қасаи ҳамун ҳамун гуфти гапи ҳамун ҷуроҳои мухолифош валло билло таллоҳ мехӯранд ку қасам. Ҳамун қасам азад хайр, одами мусалмон бовар менад вақте се қасама ки хӯрд, одами худотарс бовар менад. Баъд мегӯяд конечно мумкин ҳамин гап рост бошад ки се қасам хӯрдагия. Мо ҳамин сума партофтем, бовар кун на номерош кор менад, на дигар дар ҳамун эфир менад. Як короче як мошинакай қафош давида суду. Ман намешавам ҳамун номероша дар худат партон, дар ватсапат партон, як бор худат зангш бизан, номерои мара уҷ намена. Бародари азиз, охи ман ҳамин рӯзо гуфтесам ку ватсап дорам. Мара ман медонам ки ҳамун одаме ки ту гуфтеси, баъд ки ман навиштагим, уже жалоб кардагиам, барои ки ҳаман ҳамин абиғаз ҳамин барадатеҷи ҳамаш дар дасти ман ҳаста, ҳамаш. Хай бурое ки бародар, может быть одами навай. Марҳамат бародар, худам гап мезанам хачиш. Салом алейкум. Вай боз мегӯм салом алейкум, мега ва алейкум басалом. Фақат ҳамин чизи хурдесанд, ҳамин ресторан ба ресторананд, да бародар азиз. Ҳамин фақат ҳамин овози чи ай? Аюби юриш мегӯм телефонро мекушам. Телефонро мекушам. Мегӯм ман аюби юриш телефонро мекушам. Фаҳм бародар. О дар Москва ҷо дар шумо бародар? Ман дар Читаем. Иҷода? Чита, шаҳри Чита. Хай бародар, пага WhatsApp да гап за, як қоғаз рӯй мекунем, аризаш менависем бародар. О тоисон раки нестӣ? Не, ростӣ ман ҳамин 6 моҳ шида омадам ман. Биё бародар, қачи як гап занем, яке пулта мета. Мара занг за, номро шама дар рӯй ки, чека рӯй ки. Ягон тари аккурат аккурат кардаги нест? Не, аккурат кардаги нест. Ҳамин ақаллан ҳамин сумера бития ки мақсад ман ҳамун тоҷикхона роӣ кунам, ҳам майли ҳамин 25 таша бития, ман розиам. Не, не, ҳамаша мегирам метим то ҳамаша. Ба он шарт ки телефонш кор кунам. Чи сурат пураш каналша бигӣ чи ки бародар, сурат пураш ҳамаша ма дар рӯй ки як агар телефон нагирам, ман ба як видеообращениш мекунам. Ман як борак мезгарам пеш. Ба як медонам чӣ корш кунам бародар. Ман гуфтам бародар, коре ки ман гирифтам, ман то охира мерам. Ман таи наметарсам. О, ман меган оз бест, ку мебинем то куҷора мераем. Мо туда мухолиф нестем. Ман калоншона туфкаигиём. Мефаҳми бародар? Ҳам гардағав меган дар мега ки мо доля меспорем. Ман мегӯям одам куя нумша бугӯя телефонша рӯй ки як онаскаманаш кунам, телефонам мекушад дар он. Извините. Мефаҳмӣ? Ҳамон хеле бародар. Ҳамон мега ҳаме ки идибега ки мега ҳамун шогирд май шогирд чум ҳами хеле чи гапҳои ҳамин чиза. Хай гуфтам ман охир ба идибег ба дигаро чӣ кор дорам, ман суми мара хой ваъдата иҷро кун, хой суми мара би. Хай иншоалло ҳозир ман скриншот менам, ҳама чия мепартом дар ватсапат бародар. Рӯи ки бародар ватсап ман барои шумо. Тамом. Паноҳ ба Худо барор ко. Хеле хуб. Барои миллат кор мекунем бародар, қарз аст. Зинда бошед. Зинда бошед. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Ҷабрдидаи бародар. Бале. Лаба, лаба. Ҷабрдидаи мегӯ бародар? Не, яка, соз яка хуби тинҷи, саломатӣ хуба? Шукри Худо. Коро на аз ҳама тарафа хубе? Шукри Худо бародар. Ман барои як инаме ки як блогера вай кардаистан ку? Чӣ кесем бародар? Инаме як блогер да гап зесен, як каса фиреб карда мегӯен ку? Як каса не бародар, 10 000 мегӯен хато намекунем. Хо, ха ҳамудо хунам машини кора гуфтанем, до мақсад инам хелора ҳамин ҳукумати Тоҷикистон хоҳиш мекунем бара харсу чун кунанд ки дигар ҳамин корро накунанд. Хай кӯшиш кесем бародар, ман статья хуб менависам бародари азиз, барои успех накесам кор кора бародари азиз. Мардум ғам додеса. Ранг намуди мара ми бародари азиз, мардум гирад. Не ма дистам, дистам ака сад навиштан дар кораe, чоп кардан дар кораe, парвонамон пешниҳод кардан дар кора аст бародари азиз. Ина соат чанд ай бародар ки ман оддӣ хум бояд саҳар соати 5 бо ма поиз ай бародар. Мардум гира мекунад, мардум мегӯяд хайрат ки як соҳиб буромад, ман ганда қарр мекунам. Мефаҳмем бародар. Ба ман чи дигар ака ки ҳамин яхе ҳамин бисёр мардумо беақлӣ мекунанд, ҳамин Иқбол биқади гап мезананд, марам пат рӯи рост фурӯхтеста. Ҳам чӣ дар кора мардумо беақлӣ мекунанд, қатъи ҳамо гап мезананд охир. Ман ҳайронам мебинам. Ин миллат як фарзанд дорад. Охи бубурен охи як ки. Бубурен ба падари миллат охи мушк кардагия. Биён яс э бародаро, ман на вақта надид гӯш кардисам. Бубурен яс сарҷам шем бародари азиз. Биёен илтимостон мекунам. Ба Худо ака бовар ки накунӣ, ина як ҳамсояи моро 5 гудак дорад. Ай пиши неми лаънатӣ бурда ваҳкам кардаган, ина ки представь ки ини шитай дар ҷо гирехта гаштай, ина бечора рафт ваҳкам шуда ай пишти неми. Беақли ҳайвон. Чӣ мегӯшона ба ака? Як хари дигашуно мо инам, мара инам хеле када бу нам. Охи ҳайрон мешавӣ ба Худо, ай чи ай пишти ҳамо, ай чи ай пишти ҳамо, дафш кунӣ бугӯ, па мардумо ба Худо хуб беақланда медоранд ҳамин корро мекунанд. 100%. 100% бародар. Гаптон дуруст. Насиҳат кунем, ҷавононро насиҳат кунем бародар, илтимостон мекунам, насиҳат кунем. Бубурен, насиҳат кунем, гап занам. Э, ба Худо ака яхеша мебинӣ, Мегӯяд ҷаноби хел ҷаноб ха чӣ хеле ки боша набошад Тоҷикистони мо тинҷу амон охи чӣ кунем дига? Чӣ дена мо мерем Россия меём 17 сола мерем меём як кас моро як чӣ намегӯяд дар ҳамин давлати Тоҷикистон. Мерем меём сар мохам зиндагимонро пеш бурдесем моро на хонамо ягон кас намеяд ягон чӣ намеяд ку мисол. Медуранд дар ҳар як чизо вай мекунанд мисол баъд чӣ хелай баъд меқапам мебарам вақткамшон мекунам мегӯяд э фалон э беҳмадон Тоҷикистон фалон Тоҷикистон беҳмадон. Тоҷикистон ягон чӣ нест ягон гыра ки нахӯрдӣ ягон чӣ ягон кас ба сарта намеяд ягон кас ягон чӣ намегӯяд охи. Дуруст гап бародар. Бубрен гап занем бародар. Ман ҳамин канал мо хеле пешравии хуб дорад бародари азиз. Илтимос мекунам. Биёен якҷоя шем. Бародари азиз ман оғозо месай бародар? О ака омадеса. Нами ман дӯсти азиз на барои лайк кардесам, на барои пул кардесам, на барои ягон чиз. Просто как юрист дидесам ки хатарам дар ҷомеа. Мефаҳмем бародар. Ё хатар ҳастам. Биёен якҷоя шем. Илтимос мекунам. Биёен барои сабарем. Як ҷоя шидан накунед. Ба гуфтаи падари миллат як ҷоя шин ба пеш фақат. О не, конечно, мо ҳама барои ватан ба пешем. Мо ака ягон вай надорем мисол ака. Барои ки Тоҷикистони мо худо ва шукр ки тинҷ амон он лаънатӣ мебурад мега фалон бемадон мега и ҳамаш гап ака ман дар Тоҷикистон мегардам мисол ҳамқа гаштам на 39-40 дадром онам ҳоли надидам ягон кас ягон кас ту гуфтагӣ нест ман ака. 17 сола меом кор мекунам мерам ягон кас ягон гап намега ягон чӣ нест. Просто иҷа ин хичол меянд ки ҳар гыра мехӯранд ҳар чиё дар хуш мешаванд ба мегӯянд ки фалон беҳмадон бо то очао о дидашон дар парарашон ки бачаи маро бурдан вақткам кард. Ита фикр намекунад ки бачааш дар ҳар як қуша ҳар як чида мисол дуромада вай кеса мебурад давлата ганда мекунад чӣ мекунад. Давлат чӣ хеле ки бошад Тоҷикистони мо ба қувват худо ба шукр ба худаш ҳаста охи. Бале. 100% бародар, 100%. Биёен, биёен бародар, аз ина нав пайдо шудесем. Бисёр аз одамои мо занг зада дастгирӣ кесем. Биёен, дӯстони азиз. Ман канал барои ҳамин шумо кардам. Ин азоб кашем, ин канал ба ин рӯзоро овардем. Марҳамат. Шумо фикр накунед ки ман ӯро гап назадисам. Бародари азиз. Ман рост гап наметонистам. Чӣ хел будром нав ёд гирифтам, ки чӣ хел медурем. Иншоалло хак медурем. Мекунем. Чунки барои Тоҷикистон мо бояд тинҷ амон боша. Мо худо ва шукр бигем ки дигар давлатҳоро бия ака ҷанг ҷанҷол рафтест. Тоҷикистони мо худо ва шукр ки дигар тинҷ амон ака. Ягон вай нест ака. Ҳама тинҷ амон 100% касеро ҷой мефора мерава мея ягон чи нест. Ака ду бесавод медурем ба мегӯянд э фалона э беҳмадона мегӯянд президент фалон президент ягон кор накарда. Президент чӣ кор кунад охи? Мо ака 3-4 фарзанд дорем, фарзандои худмонро мисол тарбият карда наметавонем. Ин хелас ӯ мардак роҳбари давлат ки 10 10 миллион одама мисол кадом ҳар як тайёра мисол вай мекунад. Э садқаи хубиёям ҷаноб кунад ёра бародари азиз. Садқаи хубиё ҷаноб кунад. Конечно, ӯ мардак ҳам хубӣ карда. Ин қадар эй ба худо қасам ай вақти бача шаҳр раиси шаҳри Душанбе шид ба худо қасам бира бит дам мегӯяд чӣ хел ободӣ кардам. Э бародари азиз, то 2015 будам ман талаб кардам ки як мактаб кардем, шумо 30% будем, сар аз маро мекушам. Ман имрӯз бо қатвоам алоқа ҳастам, хати бачаҳошон, хати шогирдошон. Барои ҳам дӯсти азиз, рафтаи падар миллат як ҷоя шен, фақат ба пеш. Ба худо ҳака ҳама ҷо дар мактаб кардесиян, ҳама ҷоро обод кардесиям ба худо. 3-4 сол пас боварам кунед мо айб намерем. Қишлоқи мо дар мактаб мо чапаш дар соли кай чандум соло буд намедонем. Нагирифтам дар як 5-6 моҳ гуфти гапо иам ба дастгирии ҷаноби олӣ мешавад ку ҳеҷ маҳал ягон кас аз пеш худаш намекунад ку мисол. Одав кардан як мактаби озода кардан ҳама чизи 100% мисол ягон чи нест. Просто ман ака ҳам ҷавоно хоҳиш мекунам ки ҳамун гурӯҳ дар надуранд, дафшон кунанд, фаата ӯ унам мебаранд вақта мекунанд, ута ошта мисол ё хита баъд ана мегӯянд ки фалон ӯ мардак чӣ ғам дорад гирехта гашта. Иҷа ҷал просто баъд дар ҳамун мисол падару модар да банд фикр намекунад ки бачааш мисол чӣ гоҳо хӯрда гашта. Ҳай ки фалон беҳмадон ихелӣ ухелӣ. Мо худоро шукр бигем ки Тоҷикистони мо иқад тинҷу амон ай ба худо. Сад бо шукр кунанда кура ин вақт соата. Сад бо шукр кунанда кура. Конечно, конечно. Хаки нами муҳоҷирои моро кам кам расида ғам метан хаки ҷам иншоалло ҳоло мезгара ҳамаш тин мешава. Ҳамаш тин мешава. Ҳамине ки документ дошта бошӣ ҳеч ка ҳеч намега. Бахтоли меяхелш мега фалон ман ина документ дорум. Областҳо кор карда мегардам, ягон кас ягон чи намега. Бале, Ҳасан бародар, ояндаи миллат хуб аст, мо пешравии хуб дорем. Бовар кунед. Бовар кунед. Но мо бояд як ҷоя шида бороться накор аст. Конечно, не, ака. Меге зидди экстремизм, терроризм Европа наеҷан ҳастан охир. Исшан гап зананд накор аст, бародари азиз. Ин мардуми ҷавонои моро ма гуфтесам ку 35% уш, 6-7% дига ёш мурдесам. Ин мардума пони худ харзор кардиган, бародар. 40 то 42% уже барои бад бурдеса. На самом деле ҳам хеле шида о ака. Ба худо ки. Просто мардум занг мезанад, мега хайрат як шоиб дорем, ма ба худо ку соатҳои Э, ҳаму на як кали дига чӣ ном дора оли? Ашур. Ашурай бизай чия намедонам руш дар унамо унами қамасол одам ава мекунанд. Ӯ қазурен ку бурен Тоҷикистон, бурен дар дури Тоҷикистон бигин ами гапа мардак бошин ё не, ака? Наметонанд, вай дур мераванд, ба ранги саг бури мелақар э фалон э бемад. Айзини бародар, барои чи қатъи мо гап намезанам? Мирдан, ака, мир, ба номи Худо мирдан, ака. Ман мегӯм ки ахир мо бидроем қатъи иқбол, қатъи ҳамаш. Инами чиз дар дасти на ма боша, на дасти ӯ да ки номардӣ мешава, овоза мекушам. Байни як кас боша, биёй мо гап мезанем. О, ака, рост мегӯ. Инами як кас як чи бигӯяд, дара овозша мекуша, ранги арӯс ҳам, ба худо. Арӯс инами арӯс дар пишти чодар мешина ку, унам тари месан аядур лағлақ мекунад. Марда ки бура ҳе Тоҷикистон даку бура бура ина мо чӣ ба ягон гуноҳ намекунем, худо ба шукр, ягон чи мерем Тоҷикистон 100% меоем, шукронаи худо мекунем ки аба че ягон кас моро ягон чи намегӯяд. Чӣ да ина метавона ку мисол марам бия бара ё мисол як тайдигара ё ки на мисол мегирам дуруг на хита мисол ҳам ҳаст, ака? Бале, мара ина мисол да ё тра ё мара ина намебарам, барои ки мо ягон гуноҳ намекунем, мерем сар мохам кор мекунем, мерем, ака, пеш фарзандон, пеш падару модаромон. Ӯ мераван ай дур месан э фалон э беҳмадон э нимиштари. Хай, мардак чизе ҳаст нест, болои қудрат вақти президент буд, ҷанг ҷанҷол буд, тинч кард ҳамара, худо ба шукр, хай то и вақт расида мардак. Эхлоҷон, садсолаш кунам, бародари азиз. О, аки, худо дар пош хор назана, мо ягон против нестем. Ҳамеш мо дар бас, дӯсти азиз, ҳамаш хуб мешава, ҳамаш хуб мешава. Айди сони чӣ намеян, но ҷавонои моро шикаст додесан айди сию. Охи, анами ба номи худо. Ҷавонои содаи моро ноё, ҳамон одамое ки ҳастанд, ҳамон бародарое ки ноёи мо, именно қишлоқҳо, анамҷоя зуршон расидесай. Бовар кунам, касе ки мега ман роз задаем ё ки мана фан кайгия билет мегӯ, ман якҷое мегаи аю ноя, ай қишлоқ, аюҷа, айҷа, ман ягон шаҳре надидам ки фан кайг бошад. Ҳо, наса ҳами мардуми Ленобод, мардуми Ленобод мардум басавод дайне ки ба худо бисёр медонанд, вай мекунанд ки мегӯянд Ленободи хеле хеле ҳайрон мешавад. Зинда бошед, бародар. Бидроем, бидроем, биёем, якҷоя мешем. Насиб бошад, рӯзи 26-ум, 27-ум як мавзӯи хуб мемонем, именно барои Муҳаммад Иқболи Садриддин аст. Биёем, якҷоя мешем, ай мавзӯъ намебуроем, пусть мардум на интересный бошад, пусть ҷавоно тамошо кунанд, бародари азиз. Ҳо, ҳами ҷанг хош мекунем, на на будра, на гӯш кунад, на ма, ба худо қасам, на гӯш мекунем, на ягон ма бидуне ки ахакам баромадҳои худта тамошо мекунем. Ҳам барои як блогер гап зесай. Ана, на самом деле, хайҷа пурай блогерое ки шайтон, мошенник, дурӯғгӯ, гуфти худат ка пуран хеле. Беҳад пур аст, беҳад пур аст, дӯсти азиз. Барои ҳамун и одам гузарондагие, просто ваъда дорад ки ман Ютуб мебурам. Оли ма я баромадча гӯш кардам, ака, пеш гапта я баромадча гӯш кардам, ам бачака урӯз гуфтеса ма тра фалон тра гуфтеса да душмон кардеса набошам, айдаш гӯ намеояд, ҳамура айдас ягон чи намеяд, не ки ака, просто мегӯяд мисол фалон мекунам, бемадон мекунам. Бародар, экстремизм чи? Ами гапро Иқбол гуфт, номи фарзандои ноболиғи мана номша гирифт. Акма хаб кардам, акам хе мекунам ки хаб кунад. Дӯсти азиз, исо файр то охира меравад. То охира. Як иқболи чико кардан дар Тоҷикистон ягон майда зала шава хонда наметавонам. Мисол, ана просто Тоҷикистони мо шукри Худо ки бақуввате. Амниятмонам, МВД-монам ҳамааш бақувватанд. Мо Худоро шукр мекунем ки Тоҷикистон тинҷа амон. Мо ина дар Россиям, дар Тоҷикистон тинҷа на хона одамо медонем ки тинҷа мегардем. Ватанмон тинҷ ки ҳаст мегардем. Чӣ гапе? Бале. Зинда бошӣ бародар, Файзи. Саломат бошӣ ака. Мардума қабул кунем, зинда бошӣ бародар. Зинда. Хуб, бале. Зинда бошӣ. Бале. Салом алейкум, Умид. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Умедворам хуб ҳастин, тинҷин. Шукри Худо бародар, ҷабрдида ҳастӣ бародар? Як чире ҳами доир барои худат баъда барнома кардӣ, гӯш кардем, тамошо кардем. Бародар, мавзӯъ дорам, ман мавзӯъ дорам, ҷабрдида беҳад бисёр аст, илтимос мекунам. Мақсади гап мо ки ҷабрдида нисбати ҳеҷ кам ҳеҷ гуфтаниам нестем. Биёем бародар, як қабул кори худта гапҳои худта қайчӣ. Салом алейкум, WhatsApp. Далер. Салом алейкум, WhatsApp. Шукри Худо. Ҷабрдидаи бародар? Зинда бошӣ бародар. Гӯшт мекунем бародар. Эй бача, и Хуҷанд иқа фан карги бидаи бародар. Ҳамо одам ай Хуҷандия бародар, ай Хуҷанда. Намедонам, намедонам. Аз куҷоя? 45 000 билет 300. Сомон ё ки рубле бародар, 45 000? Рубл, рубл. Кай будӣ бародар? Кадом сол? Нафаҳмидам. Кадом сол буд бародар? Ҳамин соли 2024. Гӯшт мекунем бародар, гап зан. Билетҳои гирифтем, бозӣ сар мекунем, бозӣ сар мекунем, ҳеҷ телефон кунем, телефон шуда мардумам. Чорни карагия шумо дорам, ҳамин сомон охи, сомон. Нестим, мо нестим, короче. 300-та билет додагӣ, ваҳо шай, ҳама шай монанд. Рӯй кунем охи бародар, рӯй кунем, ку ҷамъ кунем, общий чанд қа мешавад? Вақте ки мегади ҳама чӣ дорем, WhatsApp дар рӯи экран дидесем. Полный ҳама шай, чӣ билет сондагӣ, чӣ ман Сбербанки пул сондагӣ. Гапош ҳастай бародар, гапош? Гапош ҳаст. Гапош ҳаст. Гуфте ки мисол ман бозӣ ва сар мекунам, фалон бисмадонда, азотан гапкору гуфте гӯйбам. Оз занг мезанам бародар, оз як кас буромад занг, оз тран занг мезанам бародар. Зинда бош бародар, зинда бош. Сар занг зам, сар занг зам бародар. Зинда бош. Зинда бош. Ман ози худам Тоҷикистон омадем. Ӯ паданалатам такуфтум наёфтум. Эй бародар, ҳама гуфтеса. Эй мардум, сода нашед. Илтимос мекунам, сода нашед бародар. 1400. 1400? Нет, не прочитал. Якум бора, дӯстони азиз. Салом алейкум, WhatsApp, бахшиш зиёд. Телефонтон набардоштем. Шукри Худо. Дар Тоҷикистон рафта кофтестиш бародарро? Ӯ дар Тоҷикистон нест. Дар Тоҷикистон ака, айноҳияи Кунсанги. Се сол шудааст, гуфт 100 000 партом, хайрияте напардохтум, 44 000 партохтум, на 20 000 шад, чек шароит кард. Дигаш? Рости гап бошад, дигар чек дар Сбербанк мондам дар оила, ино кор накарда. Чӣ мега ози занг мезанад, чӣ мега бародар? Ман чанд бор занг задам, ана мепартомад, ана мепартомад, дигар номрош гум шидам, паданалатам. Дигар кай ҷавобча суроғ дам, хай акада. Дар Душанбе суроғ дам, гуфтам ки чи масалан ҳамин амният пухтаиста ё нест. Гуфт 100 000 партоя Мерседес ҳам Кадоми пули бисёр партова? О, чанд ха меши Тоҷикистона, бародар? Ман меом, бародар, як 27 рӯз пас меом, насиб боша, қумсани ухай нестам, меом пештон, бародар. Як интервю метӣ, бародар, илтимосат мекунам. Ман меом, бародар, ман меом, бародар, насиб боша, боз заявление менависем, бародар. Чӣ расходи карда, чӣ билети гирифта ку, бародар? Ҳамаро дар ҳаво мезанем. Билети самолёта ҳамаро дар ҳаво мезанем. Мардум намедонад. Чӣ расходи карда, бародар? Айнаму аэропорт то Қумсангир гуфтӣ? Айнаму аэропорт то Қумсангир чанд сум расход карда, ҳамаро мо талаб мекунем лаю. Ҳамаро. Ман гарантия метам, бародар. Хорошо, бародар? Бародар ҷон, ака занг автоматически. Ман ҳамин самолётда мешинам, постоянно видео мекунам. Ман барои ҳамин шумо мекунам, бародар. Ҳамин самолётда шиштам, занг мезанем, бародар. Барои ки ӯ саҳар медонӣ бо чӣ гап хабар мешавад, бародар. Ҳамин рӯзо 55 то 60 тара дига телефона дига мекушам, бародар. Бовар мекунед. Ҳанг надорам дига, бародар. Бовар мекунам, дидесем, ман ҳанг надорам дига. Барам занг мезанам, телефон омадам, ман уже ман видео мекунам, ки ҷое га бошам, ман видео мекунам, бародари азиз. Майлаш, бародар. Намешавад, ки ман 3-4 ҳазор одама занг бизанам, бародар. Илтимосам мекунам. Майлаш? Мо во мешавем, мо во мешавем. Зинда, зинда бошед. Қумсангир. Вот барои чӣ мега Исоқов Аюб WhatsApp та намон. Салом алейкум, бародар. Биё эфирда гап занем, илтимосат мекунам. Бояд 24 ҳазораи дигар. Уже даҳум 24 ҳазораи даҳам бошад. Чеки 24 ҳазор ҳазора нишон ке, акай Аюб. Бале, бале, чекша. Ҳозир ҳозир чекша шумо мекунем, бародари азиз. Во. Бояд 24 ҳазораи дигар. Боз як 24 ҳазораи дигар. Ту мегӯӣ, ки ту мара 2 миллион нишон бидӣ. Ман просто вақт надорам ҷамъаш кунам. 100 гига пур мешавад, ҳар рӯз пур мешавад. Эй мардум, эй мардум, содда нашед, дӯсти азиз. Здравствуйте. Дидесен? Мардум автоматически чек рӯй кесе. Автоматически. Барои ҳамо WhatsApp я минут. WhatsApp я минут, илтимос, я минут. Барои ҳамо WhatsApp я минут. Қори. Қори. Илтимосо мекунем, блогерое ки каналотон ҳастай, мо метонем озиан сари вақтай. Ман нагӯем мардум чӣ гапе аст, фақат чек рӯй кеса. WhatsApp, салом алейкум. Шукри Худо, бародар, мо эфир даем, бародар. Бале, бале. Одам хеле одамро фиреб карда. Эй, бародар, бародари азиз, нами рӯзо намешава. Ё сомон, ё ки дигар, дигар, дигарш, ё ки дигар, дигарш. Бовар кунед, ман холӣ мекардам, ки аями дунёда шайтони дуриябози шайтон фақат иқболе ки не, бародари азиз. Иқбол 1% да намебурояд, 1%. Чанд суми тура фаҳм кардаги, бародар? Сомонӣ ёки рублей, бародар? Сомонӣ ёки рублей? Иқа пуле куҷо кардаги бошад, падаралат, бародари азиз? Намедонам, ака. Имрӯз пага ваъда кард, рости гап, пеши очаш рафтем, очаш кати суҳбат кардем. Чӣ мегӯ очаш? Ҷон, ин пул ая ҷон мезанам, меброя, амир я насиҳат мея, рӯи рост рафта мардума фиреб накунад. Очаш, рости гап, акам, хиёл мекунам, пиштиша мегирам. Мегира, мегира, бародар, 100% пиштиша мегира. Барои ки ҳамин очашда карташда 4000, 5000 сомон роӣ мекунад, 4000, 5000 сомон. Медонам, ман мақомот айтам, илтимос мекунам, картаи ҳаму душанбеситиша ба номи кияй. Мара просто як маълима занг зад, ки Исоқов Аюб, номи моро наги, илтимос мекунам. Ман як занаки панҷоҳ чанд сола ҳастам, дилам месӯзад ба ин мардум, барое ки бачаҳои худам дар муҳоҷиратай, ҳар рӯз меоянд. Илтимос мекунам, мақомот талаб кун, ки ҳам картаи моро як бора проверка кунам, ба номи кияй. Ина марама, бародари азиз. Карта, ака, ба номи дигар одамай, дар номерои тисел шад, ӯ карта ба номи дигар каса, ака. Ин гуфтигаҳо, ҳамин хиёл мекунам, ки, ака, ҳамин Муҳаммадтеле катиями хуша, ака. Дори ягон доказа дори, бародар? Ягон доказа дори, ки Муҳаммадтелешани? Не, надорум, барое ки як вақтҳои, ака, ӯ соло ҳами ҳамин ноябр хеле буд, ҳамин чиша, ссылкаша чӣ мекардам, бозӣ ҳами канали ҳамира чӣ мегӯям, давай, ака, барои популяр мекардам, барои ки ҳами очаш худаш гуфт, ки ҳами Муҳаммад ТВ чанд симои бачара фиреб кардаги, гирифтаги. Очаш худаш ҳами гапа гуфт. Бале, ман шунавидам. Охи худаш ман гуфтаги буд, ки мана бояд реклама кунам, пул ман гирифтаги накард. Ина бояд дани худаш шунавидестам, бародари азиз. Ман дина қатиш голосовочка гуфт, ки мо чанд бор гуфтем, ки одама дига бовар накунам, билет мегирам. Гуфт, ман ватсап гуфтагӣ ҳастам. Бародари азиз, вақт соат дар кура, ҳамаш рӯ мезанад, ҳамаш, ҳамаш рӯ мезанад, бародар, мефаҳмед? Ака, омадем, як тарафҳои муҳоҷират омадем, ма ҳамин чизе, ман душанбе дар хонам, ака. Шумо ариза кардагием, бародар? Ман, рости гап, ариза кардам, ака. Аризаро прокуратура милиса дод, милиса рафт, очаш кати суҳбат кард, чӣ кард, ва ман дар ҳамун голос роӣ кардага, ки ман милисаро фалон мекунам, ман икини мекунам. Ман ҳамаша шумо дар роӣ кардам, ватсап дар ҳамаша шумо дар роӣ кардам, дидем, ҳамун овозоша мондем, давайтон чӣ канал, ҳамун прямой эфир да мондем, ҳамун овози ҳамун буд. Рости гап, ака, ҳамин ма вақте ки чизи маро рой карде буд, дар чӣ ном дорад, дар ҳамун канал, дар ютуб, дар главнитон мондем, видео кардем, мондем овозои ҳамон вай, овозои вай. Мара як бародар занг зад, ҳамун бародара 500 000 ша фиреб карда буда. 500 000 рубле як сомонӣ, бародар? 500 000 рубл, ака. Ба чӣ ба мара занг намезанад, бародар? Намедонам, короче, ҳамун бародар калима гап задем, ҳамун гуфт, ки 200 000 рубли мара, гуфт, гардондагия, 300 000-ш мондагия дасти ҳамуда. Ман худаш ҳамин мегӯям, ман дар голос карда рӯй карда, ки одамое ки айрӯи ман ариза кардагианд, ман ӯро пул мол наметавон гуфта, я ясмашо наметавон гуфта, ман дар адер дар иҷро мерам, пул расход мекунам гуфта, ман одамои я ясмаша. Як гапе бугум, як гапе бугум, бародар. Ман қатъи одам хуб будум, мара гуфт, ки ман бояд се бор реклама бикунам, бояд Муҳаммадтево дигар дигараш, бояд ман реклама кунам. Ман гуфт, доля споидагиам, гуфт, накардеса мара реклама. Ман бояд, мега, ду се бор реклама кунам, билет бифурӯшам, пулоро бигирам, мардум дабутам, бо ба ин мардум бо суҳбат кунам. И лаънатӣ бас. Ба ман гуфтам, бески ин намешава, ира наф мара нафаҳмид, точкаро мондам, биромадам. И дальше фиреб кардани мардума дальше. Ҳазор бугӯи хатое, бародари азиз. Бо имрӯз бо шаш нафари дигар нава биромад. Ба худо, ака, ин қапалаи чикор карда боша ё мехӯра, ҳар рӯз мегарда. Ҳамин зангшо мезанам, фақат дар ҳамин ресторан, дар ҳамин ҷо, фақат гӯида чаридесам. Охир шикамошона биби, бародар, гардағавсои ӯра биби, бародари азиз. Гапзани ӯро биби, бародари азиз, иҷо мекунам, ин пула иҷо мекарда боша. Моро ҳар рӯз фиреб мекард, ки акай, нами ҳафтам пулта мегзаронам, акай, ҳафтата мегзаронам, тоқат ака, тоқат. Моро ҳам фиреб кард, гуфта буд, 200 000 да билет бихарам. Ҳами астраҷи, усол астраҷи монда буда, астраҷи айхитай бо билетҳо дар бозӣ мекунад. Ҳамин хел барои фиреб мо ҳамаки дига мо ҳам бовар кардем, хиёл кардем, ки мардаки рӯзгор, мақсад, поквиҷдона. Мисол, ине ки ака, на поквиҷдониш маълума, на ростгӯиш ака. Бале. Мерам, мошин ҳар каса ҷамъ мекунам, ба фикри ма, ака. Ҳамаш ҳамихеле, бародар, ҳамаш ҳамихеле. 2-3 ҳазор сомон метам, мошини ҳамуро мегирад, номерошона мекунад, съёмка мекунад, ҳамун съёмкара пафтона монда. Ҳамин салон бара, бародар, бародар, мо Сочида будем, мо ҳамин арендовать мекардем, бародар. Хай, Сочи ҷоям чи буд, бародар, ҳамин 7-8 ҳазора пеш пеш мошина ай салон мебировардем, бародар, як сутка иси то мехӯрдем. Биги, бародар, 20 000, 30 000 асо ки панҷ мошина бубур, рекламаш ки, бародар, бар биспораш, мардума фан ки дараши бура, бародар. Охи Ҳоҷи Мирзо мегӯям гапа, Ҳоҷи Мирзо гуфт ҳамин гапа. Ба гапи мо шумо Ҳоҷи Мирзо розӣ аст. Маро бовар кунем, бародар, ман худам ҳамин корҳоя кардагӣ ҳастам, бародар. Мерафтем салон, любой мошина ҳами то 15 000-а мошини пеш пеша як сутка ман хел тоза мекард, бо ҳам пеши дарвоза меон килита медода. Намехелам, бародар, салонҳо мегиранд, мераванд, реклама мекунанд, мебаранд, месупоранд. Мегӯям, акамра виҷдонаш азоб намедода бошад? Ман намедонам, бародар, ман ёд дорам, як гап, як чиз бугӯ, худ фикр кун. Сочида сеюмкурсида, бародари азиз, ҳат як узбек ами гоҳ гоҳ, як ҳафта як бор, ду бор ами кока-кола мехамондем, бародар. Як склад буд, як еврей буд, 3000-ӣ медодем, он вақт пули хуб буд. Ами як бегаи як соат кор кардем, ки ФМС омад, ромад. Хай, документои ман хуб буд, аю безе буд, ура гирифтам, бурдам. Хай, ман корма буд кардам, баровард, 6000 дод. Ман гуфтам, охи, ура бурдам. Гуфт ки не, гуфт, як соат кор кардагиам боша, пулша бите. Не, ман, бародар, ама одама наме акҷо биёвум, намедонам ки 3000 амура ман битам, бародар. Ҳамин рӯзо ҳар рӯз дар ҳамин фигири ман ҳамо одам, мефаҳми, ака? Мана виҷдонам намевардора, ки 3000 ай, бародар. Не ки, бародар, як камаза ман худм хамондам, ама одам се коробка хамонд, ура бурданаш. Намура ман худм хамондам, пули ҳаққи худ ман таҷ бигирем. Ман чанд муллора савол додам. Се коробка ами чандтай наму овай ку, бародар. Анам тари хамон. Бале, анам тари хамон, ура бурдам. Камаза ман худм хамондам. Не ки ман мехоҳам 3000 амура ман битам. Виҷдони ман намевардора, бародар. Ёра намедонам, не, бародар, 500 000, 400 000 сомон, дусаду бисту чанд ҳазор, ин бисту чанд ҳазора сомонӣ уже 10 та шиди номинал. Мегӯм, ами ягон касал пасал намешида боша, ки ё ки ягон хун пул намедидаша, иқа мардум дар ҳаққи вай дуо кардесай, дуои бад. Э, дар қавл падараш фаҳм кесам, бародар. Ман намедонам, охи, ман намедонам, бародар, ман ҳайрон мешавам, фикр мекунам, намедонам, намефаҳмам, бародар. Ман, бародар, пеши мулло рафтам, бовар мекунӣ, ки илтимосам мекунам, ман одам намехӯрам, намехешид, ман куҷо пула барам биспорам? Бо як мулло гуфт, ки барам хазинаи чида биспор, масҷида биспор. Ман гуфтам, не, я гуфтам, ҳамин одам мепартом, шумо наметавон, гуфтам. Навоз ман то зира дар фикри ман ҳастам, бародар, ҳамин ҳар рӯз дар фикри ма ҳаста, ҳар рӯз. Уже ҳама рафт, мо метавонем хушо гап занем. Ҳар рӯз дар фикри май, бародар, 3000 пули ҳалоли худ май, бародар, просто мегӯм, пули амра бутам, намедонам киҷо даводам. Не, мисол, ман гапи шумо аст, ҷавоб додам. Охи, шумо мегӯ, ки амра виҷдон, охи, падар нала агиҷо, охи, намефаҳмам, медониста боша, ки виҷдон чи аст, бародар, падараш нала. Ака, рости гап, ами камтар ам гапҳои безеб буд. Ма ами қасом мегуфтам, хай, як фикраш мерасам, ки занг мезанам, мегам, биё, пулта гардону. Ҳамуҷо мана ганда сахт расида, ами гапҳои қабе нахӯд, ки дар интернет як қариб 5 миллион одам тара тамошо мекунад. Ки ту хитам хоҳар дорӣ, апа дорӣ. Ман апаш қати вохӯрда будум, ака, фаҳмондем, ки гуфт, ки вай хеле ашид, ай хона буромайдаш, акаш қати акаша дидем. Ҳамин суҳбати ҳам ки фаҳмондем, ки ҳам хеле ман пул гузарондагим, ҳамон одам пула на вадвад гуфтаги мегузаронем, ки нагузарондеса. Ин ҳамин бозиша накард ҳамон одам. Даже гуфтум, я голосошина ҳамаро доказать кардам. Гуфт, ки мо ай ҳамон одам, ай худаш безорем. Ҳамин акаву апаш ҳам хеле гуфт, мо ҳамон одам рӯ гардондагим, ҳамон одам мо дар кор нестем. Яке дар асл ҳамин учаш дар ҳар ҳафта 5000 сомон, 6000 сомон картаи учаш дар партиштагия. Медонам, бародар, очаш бояд қати очаш барава бишинам. Ман медонам, охи, бародар, ай мактаб мара занг мезананд, ай мактаб занг мезананд, мефаҳмем, бародар. Ана ки модар мегуфт, ки ман як мактуб мекунам раиси шаҳрро, мегирам, ҳамин касе ки бозӣ мекунад, ҳамонро барам маҳкам кунад, касе ки бозӣ мекунад. Ба ман гуфтумш, ки охи, холаҷон, ака, мо бозӣ мекунем, мо мебинем, як одам, ду одам дар бозиҳо мебаранд мошинаи дигар одамо. Хай, як хел одамам ҳавас мекунад, ки хай, бия, ки ман бахтма бисанҷем, яки ман мебарам. Аки қимора и гуфти гапо ҳаром ай. Хай, бисёр одам ҳамин хела, яки шайтон васвасаш мекунад, мегӯяд, бе, бигирем. Хай, ана гуфта буд, ки ман мактуб мекунам, мебарам, ҳамон одамое ки билет харидагиан, ҳамонро барам маҳкам кунам. Очаш худашам хеле мемонад. Гуфтум, холаҷон, охи, мо кӯдаки 16-солаю 15-сола нестем, ки моро баран ноболиғ гуфта баран маҳкам кунам. Хай, мо мисол калоне, яке мо хато кардем, ки мисол билет харидем, мо ҳам пушаймонем. Пушаймонем, не ки пушаймонӣ суде надорад, ки хола ба ҷое ки пушти моро бигирӣ, пушти фарзандта гирифтеса. Бале, чикор кунем, бародари азиз? Кор ман нағз мебинам, ман барои бурдесам, бародар, вақт меёбам, дӯсти азиз. Ман ба коро кардагим фахр мекунам, бародар, ман ягон тарж наметарсам. Барои Муҳаммад ТВ дошта боша ягон доказать, бародар, марҳамат, барое ки ман ҳақиқата гап мезанам, ман намехоҳам. Ака, чаш худаш гуфт, ки ҳамин пулое ки мегиранд, кор мекунанд, гуфт, Муҳаммад ТВ тақсим мекунанд. Ҳамин очаш ба забони худаш, дари модари худаш гуфт, ки ҳамин пулоро мегиранд, ҳамин сол чанд сино мегиранд, қатъи Муҳаммад ТВ тақсим мекунанд. И ҳамин одам, касе ки рафтага пеш очаш, ина шумо рафтага, як кас дигар рафтага, ҳамин гапа гап мезанам, бародар, ҳамин гапа гап мезанам. Но ман надорам, ки бубуронам, гап занам, бародар. Барои ҳамун ина худ рафтаи, ира апаш гуфтагиай, мефаҳмӣ? Гуфта, ки чӣ ба шумо фақат додари маре тар мекунад, и одамо гирифт қатишона. Барои ҳамун манам гуфт, ки пири май мадина қатӣ ки голосовой рӯӣ кардем, ӯ мегӯяд, ман айранг ира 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 бояд ҳама бишносай, ай дигар билет нахаранд. Ҳамин гапо буд қатӣ Муҳаммад ТВ. Но, бародар, ман надорам, ки ман бубурам. Агар Муҳаммад ТВ худаш, агар худшам виҷдон дошта бошад, ӯрам ҳамин хел видеообращение мекунад, ки мисол ман қатъиан нестам, не ки аваям начи қатъиан мекушад, ки намекунад. Эй, бародари азиз, сабртон бита, бемо бисёр коро мекунем, навиштан дар кора бес, бародар, ин мардум бесоҳиб нестай, бародари азиз. Ҳамаш рӯ мезанад ё ҳамаш дар рӯз аст. Ман як чиза фаҳмидам, ки, бародари азиз, хай, каму беш моро занг мезананд, каму беш моро дастгирӣ мекунанд, бародари азиз. Касе ки ҳамин ватан берунай, касе ки ҳамин территорияи Россия ва Россия Федератсия ва Қазоқистонро бозӣ мекунад ку, бародар, ҳамаш дар рӯз аст. Мефаҳмӣ, бародар? Ҳамашда заявление шеган мардум. Ҳамашда. Бародари ҷон, ман дилам барои муҳоҷиро месӯзам. Охи, ман барои ҳамин биромадам. Агар дар дар Тоҷикистон чӣ ба мо одамое ки Тоҷикистонро бозӣ гузарондесанд ҳастанд, мо чорашонро мебинем. Но, бародар, ман занг мезанам, мегӯям, одам мегӯм, дар Тоҷикистон, мегӯм, ман чақа намешавам. Мара дилам барои мардум, барое ки, бародари азиз, хунук шидагия уже. Э мардум дар золотой корона ғуломӣ киесанд. Мефаҳмед шумо? Золотой корона додан мегира, бародари азиз. Ами оз гап за, бародар, ман дар рӯи экран бо як гап бимонам. Э золотой корона як кори киесе, ки, бародари азиз, ниё ки оз мебинем, як ҷоя тамошо мекунем. Оз як минутак бесак, бародар, ман дар рӯи экран бимонам. Ниё ки да, бародари азиз, гирифтагиай 45 000 гудакай, 45 000 гирифтагиай, бо 15 000 дигаш мета, 45 000, 42 000 дига, общий як бор 45, як бор дига 40 та гирифтагиай, 2000 комиссия, бо 15 000 дига бо доданиай золотой корона. Мефаҳми, бародар? Ина бо болода бо метавон 15 000 дига бигира, бародар. Ман дар рӯи экран мондесам. Мега ака яктагаш мега ака ман се бор 40 000 гирифтагием, бу мега бу метапо. Хай мега чӣ кор кунем? Мега хай гуфтесам ки 20 000 рӯи ки iPhone 15 Pro мега автоматически адрес да уже меса занг мезанем, акаҷон биги iPhone. Ин мега акаҷон охи ӯ iPhone ай 100 000 зиёд метавонӣ савдош кунӣ. Ин мардум нахи саргардон кардаги, мардум хеле сода. Золотая корона мардума ғулом кардагиай, бародари азиз. Намедонам ин мардум чӣ фикр кеса. Дӯсти азизам. Ман худам муҳоҷират будам, медонам, мегирифтем қарз, ҳамин золотая корона мегирифтем қарз. 10 000 мегирифтем, 12 000 медодем, ки 11 чанд медодем, ам хеле бо процент 15 та мегирифтем, 17 та медодем. Ман мехедо 2000 комиссия мегирифтем. Мо ҳама азоби ҳам муҳоҷириро кашидагӣ. Ман ба худо ҳам шаврӯз дуо мекунам, худоҷон, ҳами бисёр ҳами мо интернета мебинем, муҳоҷироро ғам додесанд, азобу шиканҷа. Дилам ба худо бисёри баъд реш реш мешам, мегӯм худо худа кӯчашон хор назанад. Ой, пага насиб боша, акар успеть кунам, бародари азиз, пага як интервю хуб мешавад. Ман ки бародари азиз, худо медонӣ ки бародар ман ин кора сар кардам, ман дига ақиб намерам. Худат медонӣ, бародари азиз, мана чӣ корҳое кардам, чӣ гапҳое гуфтам ба ман мухолиф, бародар, ман хаб кардам. Но не, дӯсти азиз, ман ёшам, бародар, то охира ман мерам. Шумо ба сабр бошем, бародари азиз, ба сабр. Просто навиштан дар курай, просто пешниҳод кардан дар курай, просто статьёи хуб навиштан дар курай, буромада гап задан дар курай, газетода чоп кардан дар курай, бародар, як рӯз не як рӯз ба доди мардум мерасам, бародари азиз. Ман ай худам боварӣ дорам, бародар, ай худам боварӣ дорам. Барои ҳамо кор кардан дар кор аст. Рӯзи 27-ум ё ки 28-ум соқ саломат бигардам биём, насиб бошад, эфири хуб барои Иқбол. Унам Иқбол хурд хурд хурд, ози афёнда, ози тамоми аъзои баданаш дар мекунад, гира карда гашта. Баниса ба баниса. Мега Аюбҷон, мега ҳамаи танаш дар мекунад. Мегуфта ки ҳама ҷон дар мекунад. Ҳама ҷон. Чизи ҳаром яр не яр, бародари азиз, меброяд. Нема қатиди гап десам, аму бачаи қирғиз да ҳоян да фикри май, бародар, ки ман чӣ хел пулам ура барбигардонам, чӣ хел. Гуфтанам шая пага ман мебурам, як бародари азиз, ман намедонам пул ура ман чӣ хел биспорам. Ин лаънатиро ман намефаҳмам, бародари азиз. Бо ислом гап мезанам, ман талха мекафам. Зинда бошӣ, бародар. Нами вақт худоҷон дар пош хор назана, акаҷон, нами вақт дар пош хор назана. Доимо мегам меҳнати ҳалол кунед, шукронаи ҳамин давлата, шукронаи ҳамин диёра. Бале. Беҳтарин суханҳо мегӯям. Бале. Худоҷон сарсолаш кунад. Нами вақт дар пош хор назана, ки мо хор мешем. Зинда бошӣ, бародар, зинда бошӣ, бародар, насиб бошад. Пага бегаи қати як ҷабрдида як интервью хуб мегирем, бародари азиз. Зинда бошед. Ну шояд дига эфир мекунем баъд ба ҳамин. Зинда бошед, ака, зинда бошед. Зинда бошед. О, бо ин ҳамин мара интересни ҳамин голосовое ё чи? Чек. Чеко. Замин. Ҳамаро хоҳам кард. Так. Салому алейкум. Ина бо чор як 4000-аи дига. Бовар кунед, дӯстони азиз, бубуред, не блогерое ки ҳастен, илтимостон мекунам. Ман, бародари азиз, шумо медонед ки ман просто так намегӯям, гап намезанам. Як гап десам, мардум рӯи кеса. Ин навоа. Мебинед, бародаро? Просто намехоҳам телефонои мардум биёяд. Хуб аст. Ҳа, ман Душанбе Сити. Як минут. Дидем, бародар, о, ана хе хушрӯай. Душанбе Сити. Ҳама Душанбе Сити. Я бо як тега шоҳид мекунем. Ҳама Душанбе Сити. Не 1900. О, ман итавиш ҳисоб накардам. 500 сума, 600 сума, 200 сума, 300 сума ман ҳисоб накардисам. Ҳама Душанбе Сити. Маромад. Як минут. Маромад. Ҳама Душанбе Сити. Лаънатӣ фақат Душанбе Сити қад кор мекунад. Ҳама Душанбе Сити, бародари азиз. Бале, бале, бародарони азиз. Салом алейкум, Ютуб. Ва алейкум вассалом. Яке барои ҳамун корсун конкурс мегӯянд, чӣ мегӯянд, гапҳои хуб гап мезанӣ. Хай чӣ кунем, бародар, мардума дидесен чӣ кура ишон додисам, рӯи рост фаҳм кеса мардума. Рӯи рост, бародар. Медонӣ барои чӣ ҳамун конкурскунуро ҳеҷ чӣ намегӯянд? Ҳамин ман як гап фаҳмидам. Вақти Иқбола монду ба будро майнаш. Дӯстони азиз, ватсапи маро бо вайрон кардан, бо дар сайтҳои хушон мондан. Бахшиши зиёд. Салом алейкум. Худо лаънат кунам одаме ки ҳамин номери ояндаи миллата, номери ояндаи, худо лаънат кунад шуморо ки ҳамин ватсапи маро шумо ҷазир мекунед. Дидем мардуми шаҳри Тоҷикистон ҳамаша як хокан, ино намемонанд ки мардуми нени хуша гап зананд. Сад афсӯс. Худо лаънатон кунанд. Ин чӣ гап не, мо насиб боша номери Европа ёфтан дар корае ки намихи ғаму натам. Дӯстони азиз, марҳамат. Ба як чеки дигар рӯй кардан, оз як минут. Як минут. Бо як 23 ҳазораи дигар. Бинависем, бародаро, хушу аст, ман як минутак. 23 ҳазораи дигар. Бахшиши зиёд. Марҳамат. Боя 23 ҳазораи дигар. Марҳамат, дӯстони азиз. Шуморо бахши зиёд бар дӯстони азиз, грипп камтар ғам додесаеб. Ай ҳама шумо узр. Марҳамат, дӯстони азиз. Душанбе Сити, фақат Душанбе Сити аст. Ҳамин симинияро мешиносед охи, инаш. Хуга нигоҳ кунед, твара нигоҳ кунед. Диденаш охи. Просто мардум занг задеса, диден твара. Бародар, салом алейкум, бахшиши зиёд барои ки дар рӯи экрама чӣ нишон доиста будум, чек. Алё. Бароям телефона киштам, бароям телефона киштам, бахшиши зиёд, бародар. Ва алейкум ассалом. Ҷабрдидаи, бародар? Ака, ман ҳамин тарафдори пиво, аввал то ахира тарафдори пиво, ака, пас набиё. Нафаҳмидам, бародар. Ака, ман подписчики тиво, ака. Зинда бошӣ, зинда. Ака, ака, пас набиё, хел ҳаромхӯра пас набиё, зертарам биги, фаҳмиди, ака? Фақат ба пеш. Сухан сухани ки аст? Падари миллат. Фақат ба пеш. Фақат ба пеш, ака. Нобуд мекунем, бародар. Анам хе шумо мара ам хе гапои хуб занем, ки ман як актив нишам, як план Б да ман нагзаштесам. Я на як гизалаш кунем, я заявление нависира масара кунем, мара чӣ кунем, бародари азиз? Камтарака гизалам кунем, ки ман ёра барам ай Ӯзбекистон биёмуш бармуш ё ки Қазоқистон. Бале? Зер мекунем, бародар. Ягон чӣ дошта бошем, ма да рӯй кунем, бародар. Зинда бош, бародар, зинда бош. Миннатдор, зинда бош. Не, хай ма дидесем, бародари азиз. Хай видео кес. Аки ё мехоҳам, ки мара ба ҳамин хаб дуранд, бародари азиз. Ҳеҷ вақт. Шумо зиқ нашед, дӯстони азиз, шумо. Айдар, салом алейкум. Салом алейкум, ака, сози хубӣ? Шукри Худо. Ҷабрдидаи, бародар? Не, ҷабрдида нестам, ака. Мақсад ҷабрдидаем, шикоят надорам, барое ки айб айби хидмае. Мақсад Салом алейкум, муҳоҷир. Ва алейкум салом. Ҷабрдидаи, бародар? Ҳо. Кадом блогерда, бародар? Нами Сомонда? Ҳамашва. Оҳ, бача. Бозӣ кардем, бародар? Ҳамин мақомоти Тоҷикистон чо мекунад, ҳавоё дошта наметавонад, пеши ҳавоё гирифта наметавонад? Дар Тоҷикистон ҳамин бодиё мешавад. Розда ҳастанд, ҳамаш мешавад. Не, аюб, акун ту чанд сол вақт кардӣ? Хай, ваякун ошибка худам, мисол, хай 2000, 3000 ҳамхе парофтагӣ. Ҳамин Муҳаммад ТВ ҳам ба парофтем, бозӣ накард, бозӣ шавай накард, нагузаронд. Бо якти дигеш буд. Хай ин бачака хай нав дидам ман, бозиам накардам. Просто ҳамин мақомоти Тоҷикистон чӣ кор мекунад? Ойлик мегирад ё чӣ, пешгирӣ намекунад, гум намекунад? Намедонам, охи Тоҷикистон ба пеш мегӯем, Тоҷикистон назад рафтааст фақат. Не, бародар, кор кардесем, бародар, чӣ бояд? Шу кор кардесем. Айбай мебарам. Не, дидосем. Дидосем, ғайр аз худа дигар ягон кас инҷа ба накард. Хай, шинохтӣ, нашинохтӣ, одами дохи. Фаҳмидам. Биё, бия, ягон чиз кунем, ай мавзӯъ ма набурам. Не, ҳеҷ не, просто территорияи Тоҷикистон ҳам ба пеш гӯем. Фақат ба пеш. Мо ояндаи хуб дорем. Ба пеш, ҳо. Зинда бош. Мо ояндаи хуб дорем. Мо итаи мусроша ма хидмат тозаш мекунем. Бале, бародар. Ака Аюб, мумкина гап занем? Охи, бародари азиз, ман ин мавзӯъ буромада наметавонам. Мефаҳмед? Канали ояндаи миллат. Ман намегум бубурем, мо ҳамин мавзӯъда суҳбат мекунем, ака. Ман охи мефаҳмам, ту ки ҳастӣ, чӣ ҳастӣ, дӯсти азиз. Ҷабрдида бошӣ, гап зан, набошӣ, мавзӯи мо барои именно барои ҷабрдидаое. Ман Конечно, ман ҷабрдида ай вақте ки барада якум бозиша баровардагӣ буд, ки чанд сол пеш, ман ай ҳамун давр бозӣ мекунам, ака. Ҷабр бугӯй, минуси калон рафтагиам. Рӯе ки, бародар, ку якум одаме ҳастӣ, ки ман ягонша пишти намегирам. Бозӣ ҳароме, алҳамдулилла, мусулмон. Ку ҳамун ҷабрдида, ку ягон чиша, ку ман як ақлан як чи рӯе ки кидам одам дар ман як варақа ки нав рӯй кунам, ку билан илтимос мекунам. Ман билет гирифтагим, чек пек амура рӯй кунам. Гап, чек рӯй кардагӣ, билет харидагӣ? О, рӯй кардагӣ. Ту рӯй ки, бародар. Ягон чи дошта бошӣ, рӯй ки, бародар. Хорошо? Майли, мекунам, як савол дорам, ака. Ҳаминро, дӯстони азиз, ҳамин ози гӯш кесам, мефаҳмам, ки аслан чӣ хел мешавад ҳаминро як журибуришон кунем байшонда. Метавонам, дӯстони азиз, ҳамҷа ҳамаш навиштаеса, иш Муҳаммад ТВ ҳақорат кеса, иш бародар ҳақорат кеса, иш ҳамаш ҳамҷа гиргир мардиму фақат ай пишти экран гап мезанам. Бисёр фигураи хуб доруму, но намехоҳам дар байншон ҷанг будозам. Мефаҳмед? Намехоҳам. Гапое ки ман дорам, гапое ки ман дорам, просто ира ман намехоҳам. Просто ман мехоҳам, ки ин ҳами Сомона бояд як Ҳамаш буран як видеообращение бикунам. Бояд. Агар накунам сомона, ман медонам ки як на як рӯз чораеро мебинам. Но ба ман маҷбур мешавам ки баъд гапои очаи сомона бимонам. Чӣ гуфтагия бачаш ки дар доля мета? Ба ман маҷбурам. Шумо медонед ки Исоқов Аюб плани БВГ дорад. Ман фақат ба плани А рафтисам. Ман як видеообращение кардам, бояд бурам миниёхшона гап занам. Хай дидесен чеку, таи чек беҳад бисёри бадай. Барои ҳамун бибурен фақат WhatsApp да не. О, ай одам бояд билет нагирам, мо гуфта будем не. Бибурен як видеообращение кунем мардамда. Султон. Салом алейкум. Шукри Худо. Ҷабрдидаи бародар? Ака, ака, аю ман барномаотонро тамошо мекунам, гапто нест ака. Ай Америка занг задистем ака. Зина бош. Мухлисои худу. Зина бош. Ака, ҳами бародар тиҷиам гуфтаги, иам ҳаромхӯрӣ мекунад? Ман надидам бародар. Ман надидам. Ягон касо жалоб кардаги нест барои бародар. Ман надидам. Надидам бародар, ман бачае ҳастам ки ҳақиқат. Ман бароям бародар ягон чи то нами ҳозира ягон чи ман надорам бародар. Надорам. Зинда бош бародар, зинда бош, зинда бош. Надорам, дӯстони азиз, як одаме нест ки жалоб кунад. Надорам. Шумо медонед ки ман ҳақ ҳастам. Ман надорам ҳамин одам, ман ягон чи надорам. Нанависем тари ақрат чи накунем. Ақрата ма дар рӯй кунем ягон чи. Ман бароям гуфтесам ки барада теҷе бисёр проблемаро решат кардаги. Масалан мегирем бо дар охири гапо мегӯм колияра. Пуле ки ҷамъ шуд, даже блогер доза ки мерам худам мекушам. Буромад як 5 минута видео кардӣ, барада, мана как мард гуфтам. Буромад як видеообращение кардӣ, ба ҳам гапи ту ҳам кора анҷом додам. Ман илтимосм мекунам барада, барои ки туда ягон кас жалоб кардаги нест. Ягон кас. Як бибуро барои ҳамин сомони лаънатӣ як видеообращение ки мардума бифаҳмон, охи каналатон ба қувват аст, бо шумо чӣ дорем? Чӣ надорад? Телеграмаво бахшиш ё телеграмаво чӣ надорад? Бо ват Инстаграм дорем шумо. Як бибурен шоша бутен. Хай ма гапура мондесам. Рӯи рост мардума фаҳм кардеса. 821 да ай бай. Бародар, як видеообращение кунӣ хеле хуб мешавад. Ман медонам ки шумо гапои мара, лекин ман бародар дигар касо мара додар мегӯянд, кор хато мекунанд. Просто як ҳаромхӯр, одаме ки мардума полни худ фаҳм кардагия, мара додар мегӯяд, иси гӯш кун. Ман гӯшон мекунам. Гӯшон мекунам, ба як атака хуб мекунам. Барои ҳамун бародар як ҳами барои сомон як 3-4 минута як видеообращение хеле хуб мешавад. Бовар кунӣ, удара мезанӣ. Ударам хай мезанӣ ки намо одам меғалта. Бовар кун. Як гапот мегӯм бародар. Ҳамон гуфтагие ки мара шикаст бародар дод. Бародар мара шикаст дод. Мара бародар шикаст дод. Канали мара удалит кард. Уша устод мега, иша душман гирифтесай. Барои ҳамун бародар як бибуро як ҳамун пеши мошина бишиво, ҳамун камера тагирон кун, ҳамун гапои чётки мезанӣ. Рости гап. Айман хафа нашуд. Хай бибуро як бифаҳмонаш, як хушрак бифаҳмон. Ҳамун одамое ки ҳамуна бозӣ мекунанд, ҳамун таан ба фирм подписаться анда ҳами шумо. Эҳтиромона хоҳиш мекунӣ як видеообращение. Дил ба мардуми муҳоҷир боша. Бачаи 21 соларо уже бомж кардем. Мефаҳмед? Бачаи 21 сола бомж шид. Дар коша номери апашай, додаршай метима, чихе дар хонашон мотамай. Хонаи амода мотамай. Дар қишлоқ шармандаш кардагиян, ай пиштаи бозиё. Худоҷон дар хонаи ҳар якаш мотам шавад. Чӣ қадар оиларо шумо ҷаҷир кардесед. Қати малоқай нанунишидеса, ки медонад, мера бо як сарш вайрон мешавад, хайм одаме ки рехи дига мерезаш. Ами сомона бояд даф кардан дар кора, яъне кумбека даф кардан дар кор аст. Бубуроедтон. Бобоҷон 88. Чӣ ном дорӣ? Қорӣ, куҷо дай ту қорӣ? Қорӣ нест. Қорӣ бубуроед, ҷада гап занад, лангари бубуроед, гап занед. Одамо ки каламотон ба қувват ай. Издивоҷ карда метавонӣ Исоқуфаева. Одаме ки ҳақа гап задиса. Одаме ки просто зани тоҷика дастгирӣ мекунад, намехоҳад ки зани тоҷика дар ягон ҷо пас бизанад. Барои ки Исоқуфаев марда. Мардума чумарид кейса. Дар як общежитие шидагие, мардума чумарид кейса. О, ба гуфтаи шумо блогеро, одамое ки ҳастед, ту кофирӣ. Сад афсӯс. Сад афсӯс. Мардуми шарифи Тоҷикистон, зинда бошен, насиб боша, соқ саломат бирем, бирасем Москвада, қати як ҷабр дида, як бародар қати як видеобахшинӣ мекунем. Ай Москов, Москов. Зинда бошен, дӯстони азиз. WhatsApp дар рӯи экран. Чизе ки дорем, фарқе надорад. Ай конкурс гузаронай, ай ном ба мухолифай, касе боша набоша, рӯй кунем, дӯстони азиз. Мавзӯи хуб тайёр мекунем, мебурем, гап мезанем. Мо дигар ай мавзӯ берун намебурем. Дӯст пешва. Сад ҷавон ташаккур, мардуми шаҳри Тоҷикистон. Гапора гап назанем, ки мо соҳиб надорем. Хорошо? Зинда бошед.